السلام و علیکم السلام. چیکار میکنی؟ چه؟ خونم رو یا بیودیم جون. یکم لایک زنده باشی. سلام و علیکم السلام. خوش آمدید دودر جان. لایکتون قبول. ای باری بالا. دیم لایک زنده باشی دودر جان. خوش آمدی. دیدی دستگیری را هم در افیر خودم هم در شما زنده باشی. راست دیگه مرم همه خیلم افیر میکنم آدمو پر میشن در افیرم خودم در چون جوید گرده کم زنده باشی دودر جان. میندار السلام علیکم و علیکم السلام. یاسمینا جون چخیل شما فرزندکو چخیل یاسمینا جون سو سلامتی خوب я опаздывала не опаздывала. Ясмина, как ты, как дети, как здоровье, как твои ангелочки. Ассаламу алейкум ва алейкум ассалам. меҳри модар хуш омадӣ. сози саломатиёт хубе, фарзандакот хубанд. хуш омадӣ хоҳараки лахти ҷигар. як дастгирӣ мекунен хело чихели дастгирӣ апажонам чихелен апажонат 100%. алҳамдулиллоҳ созем хоҳарҷони апаш. ясмина ҷон шумо чихел фарзандо чихел? мери модар чихели фарзандакот созам? худо ба шукр хорошо ми всё апажоном только что уложили спать их. Да, они уже спят. Сколько времени у вас, Ясмина? По-моему, час разница, да или нет? апаҷон азизам меҳрубонам қандам масалам шакарам гулам фарзандон нағз ҳастанд иншаллоҳ. апаҷони гулам алҳамдулиллоҳ худо ба шукр соз нағз бардан ба қувват ҳастем. худо соз фарзандакот хубанд. ҳама каса хуш омадин азизони дил. Да, апаҷон уснули оба у нас время 21:42. Да, вот видишь, правильно сказала. Почти, не почти, час разница. دوستان میده سلام علیکم. سازین خوبین انشالله همتون. خدا ساز باشید. من رفتم زنده باشید دودر جان. و علیکم السلام. الحمدلله ما همه کسا خوب ساز بردمیم. خودت ساز سلامتیات خوب کارکات سازم مایلی دودر جان. قبل نیست کار داشته باشه پای کارت شو. навсегда я без ключ. نفهمیدم چی؟ навсегда я без ключ. میگوی میرم کو کلیتت بودم دوستان نفهمیدم.
чиба видео маса соб накади видеои кира айтра видео дагар чи надора жала палаб надора яки чи меганаш авторски надо шабша мемонам ки бахаҷон дӯстон медиа ман жалоба кардани омадам бо чи ба денамон кадин қатами жалоботон ба худо чӣ медонам ами саҳар мебурам дар дуруни эфиротон ҳечи ҳоламо ами жалоби шумо халос нашидам рӯзу метен я рӯз дам бигирам чӣ жалоб мекунӣ ку гап зан бахтова дар жалобот алов наҷибулло чорум 4 лайк ассалому алайкум ва алайкум ассалом додарҷон сози саломатиёт хубай коракот созан бахтовар девнамон кади хитами жалобот ахирами чира мепартонда ай дӯстоитра ман аз шумо хафа шидам бо чӣ ба абача дуро омадам лайк мондам комментарий нависондам хидма бикушам сози хуби апаҷон алҳамдулилло созем хубем худо ба шукр наҷибулло ту сози додарҷон саломатиёт хубай дар киҷо будӣ наметофтӣ саломатиёт хубай охе бахтовар чӣ ба хафаи ба худо додарҷон чо кади ку бугӯ ку вообще дигар намедурам мегум чӣ ба додарҷон ку сабабша бугӯ охе ман баам хел нағз намебинам бе ҳичи мегам ман айт хафа ё ки хел ман мефурам одам конкретни гап занам админа привет из Дагестана всем спасибо Земфира тебе тоже привет добро пожаловать как ты как здоровье спасибо что к нам зашли Земфира ҷон ачалшон расида аҷалшон раста ки жалоб мезадиян наҷибулло худо ҳамавақт соз бошин апаҷон морам хубем шукри алло беҳтарин додарҷон ҳами хуб бошӣ просто чанд рӯз нест наметовӣ чӣ ба сози охем саломатият хуб боша майли ҳичи гап нест додарҷон муҳим он саломатӣ боша саломатӣ и эфир и лайк пайк кайк ҳама хабари бекор додарҷон ҳамиҷодам ягон видео пидео партофтӣ ки наҷибулло ё ки не хай ман рафтам хай нагуфтем майли гап неста барои чӣ хафа шидӣ нагуфтем видео мепартом намедроен ку ба худо наҷибулло ак шартае дар ҳамиҷа мисол ма ба худо агар ки ту мисол чӣ бошӣ мефаҳмӣ ба худо қасам мехӯрам намебинам субҳаналло нахо ки и қима ай сар мебурам дар ҳами дуруни чиам ба худо эфирам кадом ҳами чизе мебурам мерам лайкш мемонам ман намедонам чӣ ба шуморо намебинам бо магарам бо дуром подписаться кунам айса агар не намо рӯзако када будам дар ёдат боша гуфтам ку дуромадам вай кадам ҷоруба мегирам ай қафои рафта хай соз корот созан наҷибулло додарҷон ссилкаи канала мемонам просто дурен бинед неки видеора просто ҳамихел бинед гапест ина медрам додарҷон мефурам тамошо кунам охи ба ки ягон чи просмотрат бишава
ман як бар дигар отписаться кунам ба гашта чӣ кунам ки чӯта намеоя ба худо. алайкум салом. Ки буд омад субҳон таза кулчатин. Салом ва алайкум ассалом додарҷон, хуш омадӣ. Ина калид дай фарахманд каримов. салом созин хубен ҳама каса. Ва алайкум ассалом додарҷон. алҳамдулилло соз худо ба шукр. худа ки сози хуби саломатиёт хубай айбари боло бигзайна калид табги. салом алейкум созин хубен ҳама каса иншалла тавозуни ва алейкум ассалом додарҷон. алҳамдулилло соз хуб худо ба шукр. худат сози саломатиёт хубай. хуш омадӣ ҳама каса. эфири ман наомадин ва имрӯз гуфтен аз ман отписаться кунен. гуфтен қариб 20 нафар рехтай. эфир кай кадӣ? ман эфир надидам. охир хай ман рӯзое ки дар хона набошам додарҷон наймарам хафа наше. ман одами гудакдор як магазин мерам, як кӯдак ман мактаб мебарам, успед намекунам эфирои хай намедонам. рӯзе дар хона бошам медорам ба худо ҳамаро дастгирӣ мекунам. намедонам бо наҷибулло ҳамин сурати хитай чи ҳа? алайкум салом, хуш омадед ҳама каса. лайка пишапинку. наҷибулло додарҷон сурати худат будаем дар бола сози мама баҳор тири худат мама ба хотири худат бо ютуб дуромадам кардам. федяҷон алҳамдулилло соз худо ба шукр. худа ки соз саломатиё хуб. настроение чӣ хел настроение зинда бошӣ бачаҷон. зиқ нашавам. сози мама ба хотири худат бо ютуб дуромадам. подписчиком мара издеваться дорам. чибаки бо чанд шидай федяҷон кӯя сухан ки мешава шукронаи худо соз аз ҳозираш апаш беҳтарин. худованд ҳама вақт сарбаланду сарфароз бошед. додари апаш тавозуни ҳақиқат. худованд нигабони ҳамаи мо шумо боша. ҳова апаҷон додар ма биохи красавчика ята додарҷон қанта бизан беҳтарин. додарҷон дуромадам бо айсар подписаться кардам ки кани бинем видеот меоям. не тоҷикӣ напс ҷи ҳове не тоҷикӣ гапзан ова бугу клуби гапзан чӣ мегӯ. тавал салом бите ба чӣ гуфтести ман нафаҳмидам додарҷон. кавал салом бите баъди салом мегам баъд калом. ҳова не тоҷикӣ гапзан ова бугу клуби гапзан. телефон қади гап задестай чӣ? ҳама каса хуш омадед. кору боро чӣ хелай фарахманд. кира мепурсед додарҷон? агар моро пурсед алҳамдулилло худо ба шукр. кору боро 100%. худо ба шукри аллоҳ. беҳтарин хубтарин. меҳриддин чӣ нофаҳмо будайта братух чӣ саҳари нол мешам насиб боша. не ҳеҷ вақт номед шидан дар кор нест. худованд бузургу меҳрубона. чӣ номед наша. иншолла саҳарӣ мехезӣ ки гилшукуфон ҳазор шидаед бачаҷон. нол шида бошӣ ман ҳамин чиёма метавонам подписчикома мешава бачаҷон. ҳова чия брат? ҳова ҳов яъне ки каротки када ҳов. ҳамаш майли то пагара манда дуво кунем. ман як мошин бурам. ана
ана хеле гапи дигар иншалло дуо мекунем додар ҷон худованд ба мурод мақсадат бираси мошин бигирӣ мошинаки гирти бо фуку да осмон нарава ба мошин дорум чӣ ғам дорум бо баъди чира нахонӣ мошин дорум бензин надора бензин дорум калид мошин надора бугӯ и кадоме буд нав ман болода хова навистам мега клоби гап назан хай ҳар одам ҳар хел гап мезанад ина ман дарвозигӣ гап мезанам ягон гап дорӣ додарҷон пусхан ка ман дарвозӣ гап мезанам и додарам клоби гап мезанад ту ки ҷо ки гап мезанӣ о гармӣ ба фикри ман ё қаротигинӣ ё гармӣ чӣ хеле гап мезанӣ гап нест муҳимшон ки ҳамамон бандаи мусулмонем додарҷон гап нест ки клоби дарвозӣ гармӣ ҳамамон як арӯс мошин дорум арӯс надорум чала надорум не якбам бо мошина нагирӣ бигӯй мошин дорум вай надора бензин надора бензин дорум арӯс надора салом апасозем вали улжаев ва алейкум ассалом алҳамдулиллоҳ соз худат созӣ додар япаш саломатиёт хуба бари боло бигзан клоби гапзан мегум ай мега клоби гапзан и мердин додар мо мега клоби гапзан бечора хай клоби гап задисеку шери нари клоби нестам неки любой намуд гап мезанам шукри аллоҳ мекунам ки тоҷикам алҳамдулиллаҳ мусулмонем бале бале беҳтарин сухан додарҷон япаш худо ба шукр пеши худованд шукронаи бузург мекунем ки моро худованд мусулмон офарида апашка ҳамин мошин гирам дигар вообще ютуб намедирам қандота бизан гуфтам ку ба мегӯям мошин дорум ютуб надорум ҳам хеле мешавад ба фикри ман федиямон бачаҷон федиямон бачаҷон мон ман мешамад вали улжаев мега ина вали улжаев мега мон силката ба худо додараки бечорам 100 чанд ба да 100 чанд 40 чанд каси дигаш монда да як шаб муҷаҳид хуш омадӣ муҷаҳид хуш омадӣ имрӯз садои умед имрӯз қаҳрам садои умеда гуфтам як канал ма реклама кунам мега 4000 мега 40 рубле реклама гуфтамш те канал ма бигир гуфт бепул те ашалом ва алейкум вассалом зарифаҷон соз саломатиё хуб коракот созан хуш омадӣ хоҳарҷон мусулмони хе намоз хончӣ мекӯвӣ да эфир кира мегӯяд девнари парпат кира гуфтисета мусулмонем худо ба шукр намоз мехонем ранги тохи девона чи бачам ту чӣ кор дорӣ да гур ҷавоби саволи дигаро да ту медурӯметӣ агар айтани дигаро савол ҷавоб кунӣ майли ва кампир хуш омад ва шалом наҷибло мега тамози мехонӣ ту агар бихонӣ сухана намекардӣ агар дар раи худо рост мебудӣ куни худат ношуда ки бо одамора гап мезанӣ боби наҷиб ҳамиҷадам хуш бошӣ зарифа мега апашка ният кади ният қати омадагием насиб ҳамин найтонда расим шингирам ва падар модарам ҳаҷ роӣ мекунам баъд хона мерам ба худо ки бахтовар додарҷон беҳтарин кор мекунӣ худованд ба муроду мақсарат бирасонад падар модарта пешаи ҳама ҳаҷ равон кунӣ ки беҳтарин кори хайру савоба апашка ба меҳрам мода клуш нест зинда бошӣ додараки исломӣ ба худо фуромӯш кардам те ҳамата додарҷон худо ба шукр ҳамамо мусулмонем ҳамамо ба пои таврот ба намозем додарҷон агар ранги мо 24 соат дар хона набурӣ ту девона мешавӣ як одам як проблема дора ки и ягон кори чи нест на дуздия на ғария одамо мебуранд ким чӣ коро мекунанд и охир чӣ кор кардан ягон кори чи нест худо ба шукр намозоро мехонем
در اینترنت هم مثبت میکنم، فرزندانم با ویا رسوندستیم، خدا با شکر میکنم. آگاهی برادرها را گپ نیست دادر جان. ای اگر پیتر کمک مرا چشیده بهترین سخن کردی دادر جان، هیچی وای نیست. این گپ درسته که مثال ها نمازم میخونیم، خدا با شکر با افیرم برآمد میکنیم، یوتیوب هم برآمد میکنیم، همه را مثبت میکنیم. پجان سرتون رو ویران نکنین. نه سر ویران نمیکنم. فکر پروسته دادرم راست میگم. مقصد که فکر دنیا رو بکنین، فکر عاقبت کنین. مهردین اخی آتش تو دلش тогда مجاهد میگه. مهردین صحبت کرده میتونه نمیر قطعی نجیبلو میگه. اوه مهردین نمرای منو بگیر گپ میزنیم. چی گفتیستی با حیوان بهترین ظریفه خوش اومدی گپ زن کو. سلام به همه و علیکم و سلام بهادر. خوش اومدی دادرک اپش. این خوش که دامی افیر مثال دامی یوتیوب آدما میشینه. الحمدلله من 3 فرزند دارم، همش به پای بطورت. نه فرزندکم نه نماز شام خوندیم، نه من چیرک شدم. خیلی زن هستیم، ما هیچ کاری چی نکردیم، در خونه شیشتیم. افیر هیچ گم نداره. خیلی من نمیدونم با فکری دیگر را ما فکر خدمت چی میکنیم که ما نه دزدیم نه غریم نه یگون بیره. ما میشینیم در افیر در یوتیوب یگون چی میپزیم یا که یگون هنر مون نشون میدیم. این افیر ما ساعت ما جمع میکنیم، یگون کاری چی نکردم که ترن شو نکردی سرتن. اکشر نیست که ما در پیش هر یک آدم اچوت بودم که من نماز میخونم یا که من کودکای من نماز میخونه. این مثال تو هیچ کم نیستی. هر کس پیش خداوند جواب سوال میده. دادر جان تو باید که اول فکر خطا چی کنی. همه ایجا توجیکن، ما مسلمانیم. بله بله مهردین اینا نومر نجیب الله دادر جان آرام. نجیب بابی چوه دیلک نمیدین کامنت چی کامنتم ده. مهردین برادر توغری میگوی و یک جو نیست اهمیت نتی برد. چی گپ شده ما دیر کدم مینم دادر مهردین میگه جو تو نیجا نیست. خودش در همین جای ما را میگه جو تو نیجا نیست. میگه همه تا میگم مسلمانه. میگه چی با مقصد که نماز نمیخونه. خیلی مایلی نه ما کار خطا میکنیم. تو چی کار میکنی با دبای ما اینا؟ تا اگر که در راه خداوند راست باشی یا قختا که مالای چقدر سخت میتروشی، خیلی تو چی کار میکنی؟ ظریفه خوزی میمونم دیلک نجیب الله میگم. مردین از کدوم گور ولی نرفتیم با گور. اگر نمون دیر کدی اگر من گور رو کامنتر خون همونایی که حقارت کنن همونایی که کی حقارت میکنه من نفهمیدم. مهردین بمونم میرا تشیری نه نجیب الله دادر جان اهمیت نتین. رحمت ولی اهمیت نتین. خیلی این سخن ایچی اولش که روی به عقلی میشود دیمش که مثال هر کس جواب سوال خودش میده در گروه در قیامتش. سیمش که خیلی باید که یک کس بفهمونه. آخه ما الحمدلله مسلمانیم، نماز هم میخونیم، خدا با شکر. با میگم که ما شر نیست که پیش همه شما در بگم که ما 5 وقت نماز میخونم که فرزندای ما یا که ما قرآن میخونم که آخه شر نیست. من در پیش خداوند باید جواب سوال بدم. پس دژکم пашкат жазакам хайран ва за такое слово. Пусть Аллах принимает все ваши молитвы. Алхамдулилlah. Бале додарджон. Амин амин. آخه میگم که ما در پیش هر آدم نباید مخنا سوال چکنم. وقتی نماز میخونیم میگه باید بیز قرض خداوند یگون کسی دیگه ندونه. یکی ما خودمون رکلام میکنیم ما نماز میخونیم. آخه نه خیلی سخن میکنم بعد دیوانه میشودم. پجون بگیر کلوچه ها زیر ایروی چی میشوه؟ ظریفه گشته بمون نکن نوشرگی شوه. من همه کانالاش دیدم یک خیل حیوان هسته. پدر نداره چی کامنتری خوندم دختره حقارت کرده. کی همی بچه؟ خیلی در اسلام راسته و خیلی مردین دادر جون
اول میگن بیمان جای اول بیا جای خود بعد بیمان پای خود دادر جان آدم اول یک اندیشه میکنه بعد سخن میگه اول اندیشه که بعد سخنرانی کن پیش از سخن گفتن اول اندیشه کردن در کار خیلی چی در کار صحبتی بلوزیم چی میگه این معنی گپش چی نمیفهمی چی میگه خیلی چی در کار صحبتی بلوزیم همین ازبکای توجیکه قرغزای چی گپاش نمیفهمی چی گفتیسه مهردین مردکی بمون نومیروتا ای بچه ای نه این با فکر ازبکای چی گپاش بی نمیفهمی چی گفتیسه چی گپ شده اپا ادمی که کامنت خوندم نفهمیدم این من نمیدونم یک بچه در اومده ازبکای لقای قرغزای چی گپاش نمیدونی چی نیستیسه معنی گپش بی خود چی نیسته خیلی چی در کار صحبتی بلوزیم ازبکی هم اگر بنویسیم خیلی نمی نویسی به خدا چون چی نویسیسه السلام علیکم و علیکم السلام امون درخ خوش اومدی دودر جان خوش اومدی سوزی سلامتیت خوبه کارود نغزم صحبت نمیفوره یک طرفه خوب خوش خواهیجا نه مالی صحبتش گپوش نمیدونی چی نیستیسه که بخونی معنیش بفهمی که در باره چی سخن سوزن خوبه مادر جان الحمدلله سوز امون درخ خودت سوزی سلامتی خوبه کارکات سوزن دودره که اپش خوش اومدی همه کسا عزیزانی دل خوش اومدین سلام علیکم دوستان تیوی علیکم السلام دادر شیرین سخن سازی سلامتیت خوبه کراکوت نغزن خوش اومدین من یک گلبوی من یک گلب هسته که حتی کانال مانده هسته که کامنتاریا نویستگی حقورت کدگه اویلما حالی همی قد کسا گفتیستم نیفتیستم کیا نمیدونی شما пусть Аллах тебе дарует терпение, не говорит плохое слово, пашка. Не, ман мегум ку, ман намехом ягон кас хафа кардан, ягон чич кардан. Астагфируллах, худо бубахшад. Астагфируллах. Меҳдин маъқул нест биро рост мега, ина маъқул нест додар ҷон биро ягон сухани чи мисол ӯ одаме ки ба номи алло ман як сухан мекунам агар дар ин гап ман розӣ бошен одаме ки агар ай ислом бохабар боша ай ислом чӣ боша ҳеҷ вақт хеле гап намезана мисол ҳамо одама миёд бехи гӯш мега хоҳари апай ҳамин кори хуб нест ай дар байни қавдам ин гапа намега и ҳамамона гуфт як мара не ҳамамона мега ки ин гап ҳамаи шумо да касатса дорад хай мале ба гузашта саловот майли нест гапзан ки ин инҷа канали қадами қурбон дидам бобои наҷиб бо ут мекунам зарифа мегам зарифа ут нака хотири ман наҷиб мега алҳамдулилла соз раҳмат апаҷон худо созен худо ба шукр додарак апаш морам соз худо ба шукр алҳамдулилла ина чӣ гап шудааст ҳеҷ гап нест инҷи додарҷон ҳамаш 100% ягон гапи зиёдатӣ нест не намедонам номерора додум занг занам гуфтам занг назадам хеле одамо мегум ку сухан накунам беҳтарак хуб бобои наҷиб пага ут мекунам меша зарифа мега чӣ шидеса апа ҳечи додарҷони ширин сухан ҳамаш 100% алло нигабонтон боша худтона эҳтиёт кунед апаҷон хотири шумо дур омадам ҳамиҷа апаҷон нияти пок дошта бошен сартона вайрон накунед аҳамият натен ихелёш бисёра не додарҷон и шукри худо мо ба ҳазору чанд расидем пастӣ баландӣ гапоро фаҳмидем худо ба шукр ай худованд сабр талаб кардем ки худованд касе ҳамин нияти бад дора нияти пок чӣ дора барои рост ҳидоятш кунад нияти чиша чиркинша пок кунад худои бузургу меҳрубон апаҷон ман модар барои дастгирӣ меом аввал апаҷон ман модар барои дастгирӣ меом зинда бош нафаҳмидам вали улҷаев шумо сухантон нақшро нафаҳмидам вали улҷаев шумо модар ҳасте ё ки нест мегӯи дастгирӣ меом зарифа не вообще ут накл ки мега наҷибулло мегам
مهردین بختور جان که سر تویرونه که مهردین همیجا بیو من خودم گمت میکنم ای همیجا اینه همش گذشت که بختور دودره که پاش زنده باشی رحمت برای هم پشتی مرا گرفته است میندارم همتون ما همه شما را نغز میبینم حرمت میکنم خداوند همتون برای راست ایمانتون بخشش فدیه میگه راست مرام نفهمیدم راستی گپ و علیکم سلام اپی وستوک ندیدم کنیش به خودم ندیدم وستوک جا السلام علیکم و علیکم و سلام خواهر جان عزیز گرامی قند شکلات مرملات قندالات پخته قندم خوش اومدی سوزی سلامتیت خوبه فرزندکات خوبه وستوک جان مبارک شوه خیکس چی فهمیدیم که چی توشیده прямой ютуб دوشیدم مبارک چه خواهرک عزیز با قلوی بلند سزاوار بگردی علیکم السلام خوش اومدی اپا جونی وستان نجیبالله میگه چی گپ ای مادر جان هیچ چی گپ همش تینجیه ای برادر جان چی در کار گپای نو در کار خداوند هممونا هدایت کنه بله دادر جان بهترین سخن کردی گفتستم گفت خداوند هممونا برای راست هدایت کنه آمین دوستان تیوی ظریفه میگه علیکم سلام اپای وستان دوستان تیوی میگه علیکم سلام سوزی خوبی سلامتی و سوزی خوبه اپا جان اسماعیل جان میگه و علیکم با سلام دادره که اپاش الحمدلله سوزیم نغزیم خدا باشیگر خدا که سوزی نغزی سلامتی و نغزه اسماعیل جان من یا سخن میکنه که سخنم در تیز جواب ده که به خدا میروز من خدمت خوردم با همه سخنی کردگیم ای گفتگیم پشیمان شدم گفتی او گرمه وقتی تو گفتی او گرمیم ما گفتم او گرمی و عریضه بازنم خیلی شوخی کردم چی کردم در همه سخنی ما با دل درنجیده باشه که ذره دمی سخنی ما خفه شده باشه خدا در جان عذر بسیار میپرسم به خدا من امروز تو همین حاضر خدمت جو من نیفتم بشینم که من دادرم این گپا گفتم ای ما بودو خفه نشیده باشم وی ظریفه همینجا تو دستان تیوه میگه پشکه یا همین خیلی بینیم نیروم در پتر ای خیلی دادر جان این صبرم گفتنی چیز بهتری نگو صبر کردن در کار میگم که هزار یک پستی و بلندی هزار یک گپ خبر میفهمیم اگر همه ای را اهمیت بدیم دیگه افیر یوتیوب محکم میکنیم نه نیستم که دوستان تیوی بوبیش ظریفه میگه فدیه من مادر هستم ای زنده باشی خواهرک اپش به خدا بخشش زیاد خوش آمدی خواهر جان ولی اولجای خواهرک اپش بخشش زیاد من خیلی کدام مرد هستین خوش آمدی باری دیگه سوزی سلامتیت خوبه فرزندکات سوزن فدیه من مادر هستم صاحب دو فرزند نو بچه دار شدم گفتم به خاطری نینیکم زنده باشی خداوند فرزندکات عمری دراز بتا هر دو در پیری اسای پیری چون خواهر جان عزیزم گرامی اسای پیری چون خدمت پدر و مادر شون کنن آمین خواهرک اپش باز بار دیگه خوش اومدی پناه الله باشه نجیب الله زنده باشی دادر جان برای دستگیری برای لایک برای اشتراکت دادر جان بخشش اینقدر نمیبینم به خدا ویدیو تا نخو برای یک لایک ما و یک کسم پول نمیتونم که یک لایک مونی یک کامنت نوشتن یا که زبان ما یگون چی نمیشه و بخشش اگر چی ندیدم و نموندم لایک بخشش زیاد دادر جان انشالله که این پس کم کمکی میدارم نگاه میکنم چی ہوتا پشکه ولی تبریک اپا جان دوستان تیوی میگه رحمت همتون در ولی الجایف میگه مهردین سیلکت من یک دستگیری کنه فیدیه میگه مهردین بیچاره برفته که یک کلمه گپ گفت نگفت برفت و دیگه کروچی همه ده خی من رفتم پشکه دعا کنین همین ماشینت بگیرم دعا کنیم برادرها و خواهرها دادر جان انشالله دعاگو هستم به خدا اما دینا گفتی که دعا کنیم در بالای جای نمازم به نام الله گفتم کیره گفتم با یا دادرک دیگه مادرش کسل بده عمر اوزی وای نیست نمیدونم چی گپ شد دینا به خدا مادرم گفت کسل در جای بیماری خواه در حق او هم دعا کردم خداوند مادر همون کسل از جای بستری بخیزونه تنک بیدردش بتا امین خداوند عمرش دراز کند خداوند دردش نبینیم پشکای ولی فدیه میگه سلام به همه شب بخیر باشد امیرسال میگه و علیکم و سلام شب شما اینچنین بخیر و شادی باشد خواهرک میشید داده صوفیا خواهرک عزیز خوش آمدی سوز سلامتیات خوبه بری بالا بگذار سلام به همه کسا سوزین خوبین دیگه زتا مسلم خولیگان که الحمدلله سوزیم خدا باشه سلامت قبول خواهرک میشه یا خواهرک میشه سوزی سلامتیات خوبه بری بالا بزن نه پجان همه صد به خوب بگرد پجان ما
одами кинагир нестам. Не бахши ба худо як бор дигам бахшиш мепурсам. Просто яке ай даҳанам буромад рости гап хӯ вазибо бугум. Просто шӯхӣ кардам додарҷон. Гуфтам ку беҳтарин одамон мо умрам да пеши ҳаму овгармиё қаротигиниё калон шидем. умрам да ҳамуҷа гузашта. Беҳтарин ҳамаи дугонои ма дӯстои ма овгармияна ғармию қаротигиниян. лайк ад меня салом апаш. раҳмати аллоҳ барои лайкат миннатдорам. ва алайкум басалом. лайкат қабул хоҳараки апаш ай бари боло бигзар. миннатдорам ба ай ҳаматон барои лайк, барои дастгирӣ, барое ки қадри маро медонед ба эфири ма ташриф меорен. ай ҳаматон миннатдорам. апай вали кӯдакдор шиддаи як табрик шикнен ҳама каса. бале ҳама каса як табрик шикнен хоҳараки моро. Просто заходите, посмотрите, всем будете видео понравится. Иншаллах муҷоҳид мега. Будурен ами додараки муҷоҳид мона беҳтарин каналш беҳтарин канала будурен я дастгирӣ кини. Иншаллах ки пешравӣ ҳам шумо зиёд меша, ҳам фаҳмиштону ҳам пешравӣ додарак монам зиёд мешавад. Ягон лайкаки зиёдтиш мебинем беҳтарин мешавад. Будурен дастгириш кинен. бачаҷон Федя раҳмат валӣ мега. апаҷон Сабринаҷон чӣ хела закия дар номакат садқа хуш омади хоҳараки апаш. Сабринаҷон соза алҳамдулиллах худо ба шукр соза худака чӣ хеле падару модарат соза хуш омади хоҳараки апаш. я бори дига саломат боши Федя мега. ҳама каса азизони дил хуш омаден. апаҷон ая киҷо мешӣ? апаҷон ай киҷо мешӣ? Федя мега валира меген. вали хоҳарҷони савол ба шумо омадага ки ай куҷо мешин дастархони зебо. салом ва алайкум ассалом хоҳараки азиз. қанду шоколодам хуш омади хоҳарҷон. соҳ саломатиёт хубай бари боло бигзар. худои меҳрубон. чӣ ҳол дорен апаҷон? ҳолмон беҳтар хубтара. ҳоли мо инами эфир хоҳараки азиз. худа чӣ ҳол дори? саломатиёт хуба? фарзандакот хуба? най бари боло бигзар. ном табибо хед номи беҳтарин дастархони зебо. раҳмат апаҷон соз закия мега. ма айтула валид улҷаев мега. дар тула зиндагӣ мекарда хоҳараки мо. ма овгармиюму апаҷон неким дамобайни ёвонӣ. бо ёвонӣ мегӯй гап занам. ёвонӣ калон шидам. намедонам надидам овгармиюра. беҳтарин ма дидам. ма қати ва ё калон шидагӣ мегӯм ку беҳтарин халқем. бо аммо шакарои вайшуна бигӯ. шакарои ом мекунам ку ваҳ бини тамдаҳан мешавам. қабамаза мекунам ки ман овози телам паст нависен апаҷон. нависмуд наҷибулло зинда бошид додарҷон. 13 лайк. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. якта лайки дига мондум. зинда бошид додарҷон. лайк ай дилуҷон қабул шид. закияҷон бачадор шидам. вали улҷаев мега. бе бароям хоҳарман нависам. ва алайкум ассалом. хуш омади хоҳарҷони қандом. кани бинам дуруст нависондам. сози нав саломатият сози кӯдакон сози дастархони зебо. канал номи каналтонам зебо. бале номи каналшонам зебо ҳастад. закия машини кани ваъда. Федя мега чӣ ваъда када? ваъдаи шавинара мегӯш Федяҷон. 14 лайк. очаҷон зинда боши бачаҷон. хуш омади соз саломатиёт хубай коракот созан ужун пужун кади ё ки не бачаҷон. мардум мадам шавен ки ай ҳазор мефуром. не намефуроя ка васто хоҳарҷон. мегӯ муборакбодид кардам. фаҳмидӣ нафаҳмидӣ? хай муборакат шава. бори дига ки прямои эфири вай кушода шида ютуб буд. апаҷон ма ғармим. зинда бошӣ. мегӯм ку ма дар байни ғармию гармию калон шидагим беҳтарин инсоноам. зинда кум. ассалом хоҳараки азизи гиромӣ. соҳ саломатиёт хубай коракот нағзан. хуш омадӣ. валиҷон табрик. худо ба умракҳои дароз дода
бошад. Апаҷон Закияҷон мега як 10 шидам. Та як 10 де хоҳарҷон ман 150 будам. Ман 150 будам, боз намедонам як чанд шидагим. 140 шидам ба фикрам. Марам 10 имшав гирехта. Чӣ кор кунам? Ай кӯдакомам 10шум гирехта. Ай хидмамам хел мишав 3-4 1 ҳафта шидем. Девона шидем ба худо гирехтан омадан. Ман мишав гуфтам номи чӣ ма эфирма чум чӣ менависам ёдам биромада. Диди бобои ҳоҷии Закия мега Раҳмат Закияҷон Валиулҷаев мега тула ай Москва 3 соата раҳи Валиулҷаев мега қати клиент омадам ай як кас гирехта бо ай ман як кас гирехт бо қати келинам омадагим бачаҷон гап не зинда боши келинма садқа медонам хо келинҷона Федя ба худо ай ёдам биромадааст. Закия мега бо гирехта ҳол имшаб ба худои чӣ гапе ҳасте да ҳами ютуба кор мекунем. Ютуб мо ҳама чӣ мекунем забастовка мекунем. Лабай Закияҷон ҳоҷи Мирзо мега салом беҳрӯз ва алайкум ва салом додарҷон хушомадӣ я бори дигар саломатиёт хубай коракот созан чокади додарҷон эфирта кишти эфирати чӣ навигарӣ шид ё не Федя силкамони Закия мега омадам эфира куштам ҳичи навигарӣ шид додарҷон аю вай мо мондагӣ ягон навигарӣ одам подам омад ё не лайк 17 лайк ассалому алайкум ва алайкум ассалом Наҷибулло зинда бошӣ Наҷибулло додараки абаш раҳмат миннатдорам барои лайкат калитат бутам ё ки неха мерави ба фикрама Закияш ду озимон комментара Федя мега я балокнем додарак бачаакма пеш бара каналша ки ба худо 100 чанд чум чанд одамаш гирехта апай адмига ҳами канали мара 176 намекунӣ мекунам чӣ ба не додарҷон мекунам каналта иншоалло каналта ягон чита эфирта хуш омаден ҳаматон азизони дил Федя мада ҳастӣ вастод мега ма 910 будум мебинам 895 шудам Исмоилҷон мега ба худо я ҳафта шид гиреза апаҷон парол каналма фуромӯш кардам аз Google ҳамиқа мекунам дуромадан намешава меҳнатом сух чӣ додарам шаҳри туз дар телеграм видео карда рӯӣ кард натонистам ба худо бугу балҷон ӯ қалавриёи мо вай субҳоналло ба худо зиқм кади хоҳарҷон и гирезогирез бо майли каналити хеле шида бугу 18 лайк зинда боши Саид Ваҳдат хушомадӣ додарҷон худо нигаҳбонат удат шавам Зарифа Камолова мега учаҷон бачаи холам будай вай инстаграмда занг задам худша овози духтарӣ гирифт хела ҳақоратш кардам баъд хандаш гирифт шинохтумаш ба кира ман нафаҳмидам ва дар эфир будӣ гуфтӣ занг задистиян худо ина дидӣ салому алайкум ва алайкум ассалом додарҷон соз саломатиё хуб коракот созан хушомадӣ додараки абаш калите додам ай бари боло бале куштамаш беҳтарин ягон навигарӣ шид охи беҳрӯз додарҷон Федя силкамон Закия мега мондам Зарифа куҷо меравӣ ки мега бахаҷон мега Закия бо гап задисти ту беҳрӯз мега хоҳари акаш хуш омаден ҳоҷи Мирзо мега Зарифа куҷо мери кампир Наҷибулло мега Мир Ислам хоҳарҷон Закия мега кани Мир Ислама ман надидам ки омада Закия Мир Ислам хушомадӣ хоҳарҷон надидам сози саломатиёт хубай бари боло бигзар калита надодам чи 50 одамаш гирехт мурғош вай и ба худо ози забастовка мекунем зиқ нашин коме гирехта бишава ба хуби ҳоҷи Мирзо мега янгаҷони ма ин силкаи ман як дастгирӣ кунед Мир Ислам мега Зарифа ки Закия мега як дастгирӣ кунед паҷон каналма кунед ҳами канал пеш барам ки ӯ каналам нашидест бахаҷон мега гап нест чӣ надора ки каналат хеле жалда палаб надора бахаҷон
Закия мондум силка. Федя мега Закия Беҳрӯз мега акаҷон ман ин силкаи ман, акаҷон ман ин силкаи ман мирисла мега апай балҷувонӣ ҳамура ай даруни телатон алиш кунен тамом ку. Бахаҷон мега як ёрдамаш ки бахаҷон додарак апаш ку аму чи шава каналш мега чи проблема шида ку я дастгириш ки ёрдамаш ки кадом мурғи чи буд кадом мурғаи ае иҷа тез даф шава ки Федя мега навигарӣ не ҳаму худмон ба худмон будем ҳаму чанд ду кас чӣ мондем серана одам ҷамъ нашида. Марам ами сайрӣ кардам Беҳрӯзҷон ба худо одами чи одам кама как одами бисёрам наёмад. Хай худо ба шукр кама бута ғамане соз апа мирисла мега апашка як навигарӣ бугум бале додарҷон беҳтарӣ мешав куя бурсухан ки навигарӣ чия додарҷон япаш 70 та гурехт мирисла эво субҳоналлоҳ инаи хоҳари бечорама 70 таш гирехта чи навигария хоҳари акаш ки мега ҳоҷи мирзо мега бо ки навигарӣ бо гуфта ки бахтовар гуфт навигарӣ намедонам бо ки навигарӣ гуфтам ана ки ман эфирма бо ютуб эфирш мекунам ҳамяи навигари худо бигира корота хо кадом ягон хабари хуш кадом ягон ки ютуб чӣ мекунатон ёрдамтон мекунам. Закия издиваца дори Федя мега ҳеҷ чиз акаҷон мирисла мега эй апаҷон вай ҳамаш гап жалоб дошта боша сообщества када намешава ҳамаш дурӯғ ман намедонам рости гап худ чӣ медонам марам додарҷон ай хело чима мега ки одамое ки кадоме чизо жалоб дошта боша бояд накуне ки каналта айтра маҳкам мекунанд инҷа эфир ку бале Аниса Умарова хуш омадӣ хоҳараки апаш сози Анисаҷон саломатиёт хубай хуш омадӣ апай балҷувон бахаҷон мега куя ёрдамаш камура салом Аниса Федя мега Федя мондам Закия мега Федя Раҳмат мега салом чихел шумон мафтуна бо хоҳарҷон ва алайкум ассалом алҳамдулилло мо созем худо ба шукр худа сози саломатиёт хубай коракот нағзан Раҳмат хоҳараки азиз барои дина дастгирӣ кардагед миннатдорум аз замин то осмон худованд умри фарзандакота дароз куна хоҳараки апаш Закия намефаҳми гапа Беҳрӯз мега Закия мега намефаҳми гапа Федя шидум васток лайф мега апаҷон ман рафтам ҳамо апай балҷувон бия канали мара рой кунем бия канали ма ройш кунем гап неста ки бия мегум шо ки дар комментариш мера ин амиҷа ин аста нависа баха акаҷон наметонум мега салом бародар бахтовар мафтуна мега мир ислам шудам восток мега беҳтарин хоҳарҷони апаш силка навигарӣ мир ислам мега Беҳрӯз чӣ кор кадам ман Закия мега Федя ва алайкум Аниса мега Закия надидест Беҳрӯз мега аз шумоям ҳуй шидагия пашка не аймоли нашида ваём прямо эфир оли кушода нашида кор бахтовар Закияҷони ман мир ислам мега гирехтам бо 30 таш имрӯзам вай айтрам гирехтан мафтунаҷон ба худо ман эфири бегаима чӣ менависондум гуфтам номи ҳами гурӯза менависондум гуфтам аёдам буромада надидести чӣ кадисти Беҳрӯз мега хай хобои девонасу шумо да Федя моли хов нарафтесин Федяҷон бачаҷон мерай бачаҷон Федя брай агар хобои раҳмонӣ шабои хуш бачаҷон ва раҳмат барои дастгирит барои иштироки эфират барои лайкт хуш омадӣ як бори дига ҳама каса хуш омадин азизони ди ва алайкум салом мафтуна сози хуби настроени созе бахтовар мега Раҳмат апаҷони админ созам аз шумо пурсам ҷонам мони ҳамчунин хоҳараки апаш морам соз алҳамдулилло имрӯз то ин даму соат ба розигии худованди бузурги меҳрубон соз бардам ба қувват ҳастем баха ака куҷо рафтен балҷун мега Закия мада бинависта уҷа Беҳрӯз мега ай фуромӯш кардам чанд соат не мара ростига марам худмам намефаҳмам барои ки ба телефон мемонам ай худма эфир мекунам ва
намефаҳмам, ҳамаша якҷоя мета, намедонам ки масалан наиваем чанд додаи, эфирам чанд додаи, барои ҳамон намефаҳмам. мафтуна мешавад ки ҳамун масалан плейлист адели творческий студия не, барое ки ҳамаро якҷоя мекунам, намефаҳмам кадомишай ҳамаша якҷоя мета. Мир ислам ман ҳастам, шумода Закия мега баха додарам ҳами балҷувона соз кун, каналша васто мега рост ба худо созш куни савоба. Футбол беҳрӯз раднои арӯси як каси дигара чӣ ғам метӣ? Апашка шумоя ютуб эфирша ҳуй кунам, апашка шумоя ютуб эфирша ҳуй кунам. Наоли худаш ҳуй мешава ку бахтовар. Во чӣ хеле ҳуй мекунӣ, куя сухан ки ма беҳрӯз ту сози Мир ислам мега салам салим салам дунё. Ва алайкум салом, хуш омади дунё. хушки лабсуз намедонам шумо тоҷик ҳасте, узбек ҳасте, рус ҳасте, рости гап намедонам. хай ҳар касе боши хуш омаден. мешад бас мекунам, мегум аку ҳамин ютуба мафтуна идер мега хоҳарҷон зиқ нашав. ай номедиё баси умеда поёни шаби сиёсафеда. Мо бояд ки мубориза барем, мо на вақт ба пеш. мафтуна чӣ бас занг назадем? Бахтовар мега мафтуна бас накун, мо пеш мерем. бале мо гуфтестам ку бояд ба пеш, ҳеҷ вақт ба ақиб не. худованди бузургу меҳрибона мега ҳеҷ вақт ба ақиб наравӣ, фақат ҳар чизе чӣ мешавад бояд ки ба пеш фақат. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. чи ганҷина хуш омади хоҳараки азизу гиромӣ Ганҷинахон япаш. чӣ хел соҳ саломатӣ хуб. тоҷик ҳасте, узбек ҳасте, хуш омадед ҳар касе ки боше. ҳа аҷоибот 2 рӯз ба 60та. ай ман 65та хоҳарҷон. админка ҳуй шидагӣ ай. Не шидагӣ нестай оли ба худо. ҳуй шидагӣ нестай. ин ай вастока мирӯз кушода шид. 22 лайк. зинда бошед Ганҷинаҷон. раҳмат барои лайкат. мо қабул кардем лайки шуморо. як ҳафта дар як бор ютуб тоза кардестай. ин одамо бекоммент мешаванд барои ҳамин. Не ки вастоқҷон бовар ки бисёраш коммент нависондаги. аймара ҳамин чизои кӯдакон ҳамаш коммент қатӣ буд, не ки 10 одам удалит шидаги 10 одам. балҷувон 5та булдум. дунё мега балҷувон ман шумода шидам. балҷувон бихо бигардина. ва алайкум салом. хушки лабсиз Ганҷина бахтовар мега Закия ма ай тарафи бобои ҳоҷи Мирзо омадам бихӯр бигар. калитат бутун бобои ҳоҷи Мирзо. ключ додамат хоҳарҷон. ключа бигӣ ай бари боло. ключ шумода ҳаст. зиқи шудам қариб 1000 подписчик ҷамъ кардай мея паҷон. хоҳарҷон иншолло нигоҳ ки ёрдамат мекунанд шуд метониш чӣ када. салом васток лайф. чихел шумо? ҳар рӯз 30 ташк резад одамам намемонад. мафтуна мега рост ба худо ростуне ки бояд пеш биравем. якум тамошо кунен, 1-2 минут коммент монен, баъд шавен ки дарачиска нағалтен. камака ман рости гап барои чӣ мегум ба худо. ман бисёр ҳами одаморо мегум ба хафа мешаванд. мегум будроен кадоме ки нашида бошам ада мегум будроен дамо якум видеом лайк монен комментар бем қӣ неста ку ма баъд эфир будурум як просмотр шава ки на шумо мисол чӣ шава тоза шава. на ай ма ақаллан камака бисёр ҳам не камака мамро то коммент менависиму то лайк мебинам хела меро ку видео. не ҳамиҷа боша мега чӣ мекунад. хай ҳамиҷа боша мегум ҳамиҷа агане беҳтар хубтар мешид. ҳам просмотр мешав, ҳам лайк мешав, ҳам коммент намефаҳманд. балҷувон шумонда шидай бахтовар мега дунё як давно подписаться. балҷувон мега я у вас давно подписывался. салом алейкум шаҳртуз. ва алейкум ассалом бачаҷон. шаҳртуз соз саломатиҳо хубан, коракот созан. хуш омадӣ бачаҷон. балҷувон ма метонам неким вақт надорам хоҳарҷон васток мега Закия янгаҷони ма Мир ислам мега ман ҳамаи дута зиёд видеоҳоша дида коммент монда баъд обуна мешавам боз мегурезан. рост мега марам ами хеле ба номи худо хоҳарҷон таъриф не айрӯи таъриф не ки марам медорам тамошо мекунам барое ки мегум мисол ам баъди чӣ кардан ҳақорат кана. агар айма шида бошам мисол ам ҳақорат ямада меоя ба худо ами метарсам местам тамошо мекунам.
то лайк мебинам, то коммент мебинам, хеле аваиш мерава ба мебурам. Хай ҳарчи боду буд худованд худа шоҳиди чия мебина ҳама кадоме ки чизе мекунам. Ҳамин додарам шартус фаҳмондам натонист сарм ганда сахт дарк кадиста балҷувонӣ мегӯ. мафтуна ман каналтона ҳазор мекунам гуфтам, лекин шумо розӣ нашидем. Бахтовар мега футбол Закия мега футбол чит бутам калитат бутам ба худо ҳуй шидагиай. Не ба худо ҳуй нашида чихеба та якҷо медонӣ ки ҳуй шидагиай. раисаи чи канал май мега ба худо ҳуй шидагиай. Ма ҳамиҷаем бачаҷон ман калитат бутам ҳеҷ ҷавоб нади. Не дар кор нест бачаҷон, хай майли дар кор набошам. мо мардум бетоқатем барои ҳамин ина. бинед котба условия мешаванд, анамуно тоза намешаванд. Рост мегӯед ки кот ношагию котам чанд чид неста ки будурем бо худмоно чӣ кунем подписчикона. Бахтовар додар розӣ ман фаромӯш кардам дига имрӯз аз даст таи ҳамин ютуба. мафтуна мега коммент бо қоидаш нашавен тоза мешава. вастод мега привет хунасохтаҳо. воҳ бачаи и Самира бо привет қати омадага. Привет Самираҷон, как ты, как дела, как здоровье, как дети, что делаешь, почему поздно? Васток салом апаиҷон. Самира мега Закия силкаму футбол мега. Ман ай ҳаматон гурехтам. апаҷоно биё чиба намефаҳмед. Закия мега чокади Закияҷон чико кади чи ягон суханта нахондам чи ягон чизи нависагита. Закияҷон ягон чиза нахондам чи. Самираҷон сози васток мега 25 вах хунаворта нав лайка монда. бачаи отата ҳафта кунам чуай қадер лайк мондии. Закияҷони ман мирислам мега Самира биё ай боло гузар иқа сухан кун. васток мега меша соз. худованд ҳамавақт созу сарбаланд боши хоҳарҷони азиз. коракота тамом кади, маскара даруд кади, ба фикрам гудак пудака хов кади, язнара хов кади омади. хоҳари акаш шинохти футбол мега ёд кадин чи. Самира мега ба чиро ёд намекунем аз занак ич хеле сухан буд нисбати мо кади. чӣ кадан дар корай балҷувон. Бахтовар мега чӣ кадан дар корай. бахтовар агар бифаҳми ёрдамаш ки беҳтарин меша. ранги рӯсо шавин 1-2 минут тамошо, баъд коммент, баъд лайк, баъд кнопка. бояд ҳарду тараф ҳамихе кунанд. рост ба худо ман намедонам ака мо мекунем яка ҳамамон намедонам. ҳамаро ма худма мегум ки ман мекунам. ай тарафи ваё намедонам мекунам уро ака худованд худаш медонам. баҳодури алмастии созӣ мегум. Самира мега рости гап ҳамин одамои чорникота дида видеоҳоша шудам. яке мебинам отписка карас аман ютуб ман накарам. мафтуна Питер мега ина и бойни хеле мега мафтуна бечора. ҳозир ман админка банкрот мекунам. чуаст ҳам ки бахтовар додарҷон зиқм накӯ. шаҳри ту салом додарам. Самира мега воҳ як кас мара дид. ма ака очара намегӯям. очара ки оча дидака. воҳ як кас мара дид мега шаҳри туз. ман медонам админка ҳуй шидаге бовар намекунед манда. ай киҷо мефаҳми хай бахтовар ку як сухан кун. дӯстлар подписаться клайлар гирасе натонистамш хонда. қайтарман мега короче дунё мега чӣ куне дӯст шавен вай куне подписаться куне марам мешавам. ҳамихел ба фикрам навистага. рафтост имрӯз ку эфир. мафтуна мега апай Самира братан сози раҳмат ма созум. баҳодур мега шартуз додар сози хуби хуш омаден футбол мега. яъне ки ҳоҷи мирзо здравствуйте неводоров. Здравствуйте, добро пожаловать, неводоров. Как дела, как здоровье? Вот вам ключ, если надо ключ. Салом зиёдулло. чихер шумо мафтуна мега. мафтуна мара ай рӯсо тоза намекуна ютуб дар одамои худмон ки сразу шидагӣ мебинам.
мара тоза кардагияй бо дубора мешамшун. се кас дид мара. Шартуз мега кив ки яким модар мебина Шартуҷон бо 10 каналам ай ҳаматон подписаться кардам. ба худо Закия мекшумуд. Нав иди лайкум зад. Нав ёди лайкум зад. Ҳама ман намешам будром аввал лайка пешакӣ мемонам салом нодода гапома мегум ба салом мету. Мара дида чӣ хеле ма? Ҳама каса созен иншалло Шартуз мега алҳамдулилло бачаҷон. Ҳама каса ҳамагони соз хуб бардан ба қувватем. Ҳама каса на да эфир иштирок дорем. Худо ба шукр ба розигии худованди бузургу меҳрубон. Чӣ гапай Сабринҷон? Манам мебинам мешам нав ҳамая подписаться мекунам. Рост мегӯй ба худо. Ман фақат модарама дӯст медорам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ки буде нафаҳмидам, нашнохтам. Ба фикрам ҳоҷӣ чи хоҳари акаш. Ман фақат модарама дӯст медорам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Абдулло мафтуна мега акай Шартуз Закия мега. Закияҷон чӣ хеш шумо? Мафтуна мега. Ганҷина ассалому алейкум. Васток мега акай Закия. Шартуз мега акай Закия. Ку як дастгирӣ кунед ака. Куя дастгириш кинед ки ҳамин гурабара як дастгирӣ кинед беҳтарин мешавад. Шинохти хоҳари Апаш футбол мега. Вой ма 3 рӯз шид 887 мешам бо 860 мешам. Сарм вайрон шид. И хунасухтои ютуб дизай чие пад. Самира мега апа ма ҳамиҷа берӯз гап нест додарҷон зинда бошӣ. Ма мегум ки ма як дақиқаи шуморо ма ҳаматонама иншолло ба назар мегирам. додарҷон зинда бошӣ. Худованд нигаҳбону сарбаланд сарфароз шавӣ. Гураба 21 шудам 110. Ганҷина мега акаҷони и маюм шинохтум. Гураба мега гураба ту аш хунавор. Ҳами гураба ту ки ба фикрам мирислама. Ту хунаворе. Мана намегӯй ки ман амуюм. админка созен хубен. Худо ба шукр нашнохтамад. рости гап калитам надодамад. бахшиши зиёд. худат сози саломатиёт хубай. Ганҷина мега ганҷина шидай гураба шидай шумо. Ганҷина шидай шумода гураба. кубудро дастгирӣ кун. Васток сози хуби. Ман фақат модароро дӯст медорам. Васток аҳволпурсид кадай. ҳама каса нағз монед. ман меравам паго иштирок мекунам. бо паго бачама садик мебарам. раҳмат хоҳараки азиз. раҳмат барои дина вай плейлист монданат. миннатдорам аз замин то осмон. худованд ай фарзандакот серат куна хоҳараки азиз. шабои хушу хобои раҳмонӣ. хобот набурд хоҳарҷон. биё марҳамат то вақте ки эфир чия гирёна гурба ясвами гурба не гурба. апаи мафтунаҷон салом созен хубен. Закия мега мне не нужен ключ. зашел вас поддержать. Я ведь не очень понимаю о чем речь, но посижу. Спасибо, огромное спасибо. Не вот как, не знаю, как это сказать. Не вот, по-моему, да. Спасибо, что к нам зашли и нас поддерживаете. Мы очень благодарны вам. Не вот. Спасибо еще раз. шукр соз ман фақат Восток мега акай Шартуз ака Закия мега берӯз тра ҳеҷ кас надид. гураба мега хоҳарҷони ма футбол мега. ҳами гураба мирисламай чиян ки бачаҷон. биё апай Самира биё канали мара биги Шартуз мега. ҳама каналошона ба савдо мондан. мафтуна хай Восток мега. ганҷина тоҷикира медони Восток мега. албатта мега чашмои ту мара намебинад. тамом шаҳр ки мега хулиган берӯз мега. ман фақат модароро дӯст медорам. Восток пачақ видео зур мекунӣ. ҳамин канали ман истифода намебарӣ. ман фақат модароро дӯст медорам мега. Восток тра мега. апай Самира ӯ дарди тра мо ҳам дорем. ҳози ма ҳами хел шидага баҳодор. бале ҳози ҳама
доду бедоде аз дасти подписчиков мега ма имрӯз канал ма гуфтам ман хад мемонам аёдам биромада нетра дидам ба чашм надорум дафшав гураба мега кира мега хоҳарҷон астағфирулло бугӯ ман фақат ту бугӯ мана фақат ту бугӯ ки аввал хаворак ман фақат ту бугӯ ки аввал хаворак васток чӣ ба матра табрик кардам ту ягон сухан нанависондӣ невод ру привет ман фақат модарро дӯст медорам привет говорит тебе невод ҳаматон ба шидум ман гураба мега хутикча гум шав маймун астағфирулло додарҷон баҳодур сози хуби настроени созай ман фақат модарро дӯст медорам мега гураба ва ганҷина бо ма шумо иностранце гуфта меҳмондорӣ дорум васток мега дар зоопарк маймун иная астағфирулло бигем ҳам видео зур мепартои канали мана истифода намебарӣ ки мега ман фақат модаронро дӯст медорам вастока мега ҳо апаҷон ҳо очаҷон ба худои рабиёхӣ чанд канал дораӣ ки акаҷон ягон ҷони ман шумо акаҷон янгаҷони ман шумо куҷоед гураба мега вае ҳамин хел метиян намефурӯшамадае самира мега ваванам хел беплат мета охи канали тура чӣ хели ма истифода барум васток мега асалҷон мара маймун гуфтестанд акаҷон мара маймун гуфтестанд гураба мега апаҷони ман ай ҳама писаца кунам аз шумо намекунам апаҷон зинда боши хоҳарҷон яктае охи мегӯ якта мо ай аввали ҳами каналам қатими закияҷонира медонӣ охи шартуз закия мега самира сози хуби ман фақат модароро дӯст медорам аҳволпурсӣ карда апа худма гирифтам ҳо акамгумку худта гирифта ака дигар тамом қатъи саломкунӣ ҷавобгирӣ қиин шида хоҳараки апаш ай марам адписаца кади закияҷон футбол мега акай шартуз чӣ шуд закия мега шукри худо созем раҳмат шумо созем баҳодур мега акаҷон ягон янгаҷон хоби ширин гураба мега ман фақат бугӯ ки ту васток мега мана фақат бугӯ ки ту самира мешава соз худак сози ман фақат самира мега ҳами эфир зур мекунӣ канали мана истифода намебарӣ самира ман фақат модарма дӯст медорам мега ҳамин эфир зур мекунӣ канал ман истифода намебарӣ самира мега бо макс набошӣ васток мега макси хунавор дина чӣ хел кард девона ма гуфтам 10 кас гум шида ай канал ин даст гирифтем шартуз мега баҳодур саволи манда ҷавоб надодӣ ман фақат модарро дӯст медорам баҳодур бираф хоби панҷумша гирифтум салом пешравӣ ба шумо аз ман хӯросон зинда боши додарҷон барои сухани беҳтаринат раҳмати аллоҳ барои сухани беҳтаринат ва алайкум ассалом хуш омадӣ додарҷон сози хуби саломатиёт хуба ай бари боло бигзар додарҷон ина болохузарат кардам хоҳарҷон куҷост закия мега васток ман акондим туда дар имом метим чӣ васток ман акондим туда дар имом метим ман фақат модарама дӯст медорум мега во эфири гунгакӣ ма зур будай баҳои эфири гунгакӣ ту зураки инам чи балечкош бисёран и бахай ба худо бахай хоб янга гураба мега акай шартуз ман аз шумо бо 10 каналам адписатса кардам сабринҷон сабриша ҷа биё минут дилноз сабрин дилнози куҷа биё хоҳари акаш ма ҳамиҷаюм футбол мега хӯросон ма дина шумода камен мондум бад шудум шумо мада шидин бад васток мега хоҳарҷон камтар бест закия мега о чём стрим скажите пожалуйста в 2 словах стрим
Стрим это, что мы друг к другу в гости заходим. Стрим, у нас стрим вот так идет, короче. В гости заходим, не говорим, что чай, кофе, просто заходим, говорим, что мы уже у вас в гостях. Вот так мы дружимся, не вот. Хай майли янга джон гураба мега. Сабрина. Шум рафт ай Сабрина говорит. دادرم چه خیلی کدید نتونستیش کانال دادرم بالجوان میگه بهادر همین تریزتون در کانال من ویدیو کده پردم من فقط این کی باشه به خدای تریزا پریزا با فکرم کیه یا دو برات ها یا کی نیست من نمیدونم کدوم است که مودم خدیه بابای حاجی یا من با هجوم کدوسان زکیه میگه بیزیب کو زکیه جون پگو باز میبینم پجون شرطوز میگه خواهر جون زکیه میگه میکشیم زکیه را اکا جون گرابه میگه یک سالی ما داشتم در یک گروپ حرامو کش کردن و سرم نبرداشت ما واتساپ دارم یوتیوب یک اینستاگرام که نمیدارم مردگی همورم وستوک میگه کی غم دادسته فوتبال میگه وستوک передай شما خوشرو بوده передай شما ای молодец رحمت وستوک передай شما خوشرو بوده چیش خوشرو بوده نفهمیدم передаш چیه که میکشم ترا گرابه میگه گاب نیست بهادر میگه واه سرم درد کردیسته اگر او بکنم کانال همه مهنتون میزه نه وای خواهر جان حالا بس که چی گپ میشه اودش نکه چی ده اودش میکنی خواهر جان چی با زکیه میگه با من میگم کانال من استفاده بر وستوک میگه که من فقط مادرها را دوست میدارم من فقط چی گفتی پرودا چون پرودا گفت چی گفت نفهمیدم مرم پرودا گفت یا بلگه خانم وستوک передай شما خوشرو بوده پرودا شو که پریودش زدش چی نفهمیدم آخه پریدش میگوی زدنش میگوی چیش میگوی نفهمیدم این من فقط مست چی گفته سرفرو گپ شدم میره پریود میگه زد میگه چی میگه وستوک سیلکا در روی کن خراسان میگه здесь кафе чай пай нету здесь чапоти нуни все богу здесь нету никаких чай пай тут не угостят чай пай ма акаджони мара гам нати гураба мега баҳодур остановкада хо нарафти имрӯз ин шаҳртӯза чӣ ман нафаҳмидам ба худо шаҳртӯз чи ҳуҷум ба закия шаҳртӯз мега ҳамаи остановка ки буд қатӣ ки буд ами остановка мегуфти баҳодур кадами аст ки намо одама закия силкамон футбол мега апаҷони восток ман айшумо отписаться кардам вой закияра бидӣ чӣ мегӯяд додар янгата ғам нате футбол мега балҷувон ту канал дар чанд телефон нате балҷон ту канал дар чанд телефон нате и кора фақат як телефони кушода мешавад соз карда васток мега васток ту программистам ҳасти чӣ бало программисту чи хакере чи вастокҷон бобои ҳоҷи акай шаҳртӯз бинен закия мега я поняла спасибо то я захожу слушай но подожди я сначала я понял спасибо что я захожу слушаю но раньше
писал, ничего не понимал, о чем разговор. Меня Джон зовут, Джон. Еще раз добро пожаловать, Джон. Вот теперь узнали, да, что как с нами в гости зайти. Если хочешь, пожалуйста, вот скинь ссылку, заходи в гости, вот тут будете дружить с друзьями, если хотите. До остановка, баҳодор ами гапа ки гуфта буд? Қати ки гуфта буд? Ами гапа гуфта хандидем. Не беспокойтесь, я замужем, Земфира. Привет всем. Привет, Земфира Джан, привет, добро пожаловать, Земфира, как ты, как здоровье? Саҳар 10 подписчик нест шид, Хуросон Додарҷон иҷа имрӯз 3 рӯз 1 ҳафта шид почти ки фақат грехт отписать мурғ. Гапи мурғ отписаться грехта, фақат анами сухана. Бисёр одамо медонанд, аҳволпурсиам фуромӯш мекунанд, ай ман иқа грех меган, ам хеле сухан мекунам. адмега ҳамин дорди хушрӯ мекунӣ, канали мана истифода барин. Во бо мара қат бидай. Дорди хушрӯ мекунам, дордиш это ки дорд ҷорт ғорд кадистаи ку хушрӯ гапзан додарҷони хоҳарҷони дордиш чия торт бугӯя ба фикри ма гап нест. Канал хита пеш мебарам, канала дӯст песта мешавам хоҳарҷони ба фикрам дорди хушрӯ мекунӣ, канали мана истифода баринат мекун. ба худо гапота ҳечи нафаҳмидам, тоҷики, узбеки, руси хушрӯ гапзан. Закия 335 шудам, ганҷина мега, ганҷина шудай Закияҷон. Мара бинен ина гуфтам Закия Шартуз мегапаҷон, мара рафтам иҷа на ҷоя, на қанд, на чоя, на қанд, на печени. Хай бо хоҳарҷон тира чой, қандчой, панчой ҳичи накардан чи? Ба худо шумоам хел васток наход, ҳам хел меҳмонро пешвоз бигирӣ. Закия наход, шумо ҳам хел меҳмонои ами канал ҳам хел пешвоз бигирӣ, эфир ҳам хел меҳмоношо пешвоз бигирӣ. Не хоҳари ман мегам ман мерам, на чой шида, на қанд шида, на печени шид. Хоҳарҷон хонаи ман биё, ҳамаша ай печению, ай торту, ай ҳазор як десертат мекунам. Мешава хоҳарак гапаш? Ина гӯш кун, ту парола ай каналут будро через ютуб. Гӯш кун, ту парола ай каналут будро через ютуб. Баъд вақти парола мепурсанд, забилара буҷуқ. Баъд мега охирон парол мондагита бизан. Ягон парол бизан, ӯ туда соз мекуна. Васток мега. Фаҳмиди ки вай балҷони васток чӣ нависонда? Ҳама да ким ҷоим и мардуми қанависта нависем, ма да ким ҷоим дорди чӣ боша? Самирас ма чӣ медонам, дорту ҷорту ғорд гуфтеста. Ҳамин дорд, ҳамин кира ба фикрам тиртираам баҳодира фаҳмидагия бо иҷа чӣ кадиста. Так русия намефаҳмем, чӣ ба эфир медроен? Кӣ нафаҳмида ки? Охи манам ина русиро намедонам, би гап зада наметавонам, ман тамоман русиро намедонам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Паҷони ширинзабон хуб ҳастен иншаллоҳ? Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллоҳ, худо ба шукр, мо соз саломат бардам ба қувват то ин даму то ин вақту соат ба розиги худованди бузургу меҳрубон. Ако аз шумо сар кунем, шумо чӣ хел саломатиётон хуб, фарзандакот хубанд? Фарзандакота хуб кади? Хоҳараки азизу гиромӣ, қанд, шоколод, мармалодум фарзандота хуб кади? Ё ки телефон дадашон поошон боло ба боло, телефон дадашон, телефон тамошо доранд. Закияҷон, касе ғам дод, хе бугӯ. Ман видео карда партофтам, наметавонад. Мега даже ман видео кардам, партофтам, наметавонад. Сарфароша намеро ба фикрам. Вақте мега последний раз какой примерно парол ай пеши худут бизан. Ягон парол ай пеши худут придумад ки бизан ки
غریبان تیوه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران و خواهران اهل اسلام و علیکم السلام غریبان و رحمت الله و برکاته خوش آمدید دادری عزیز و گرامی سوزی سلامتیت خوبه کورکوت نغزن айбари боло гузар ғарибон додараки паш 1 соат бо нагрузка метами калитирам 1 соат загрузка мерав қавр мерава ганҷина ман ҳам болдум закия мега аккаҷон ман ҳаминҷо гураба мега апа дар ужин чӣ хӯрдам дар ёдум нест шумо ай соли николай савол додисте ужин бугумад ки баҳодир чӣ хӯрдӣ бо диширака ё ки килкияй милкияй чилкияйм хеле хӯрдӣ ба фикрам русалочка кадом рӯзе русалочка мешавад русалка мешавад восток периода гуфтум обу ҳаво фаҳмидем бахшиш ба худо мо ба дигар маъно гуфтемш яъне ки боди ҳавора пурсидаӣ восток ба тоҷикӣ ман фақат модарома дӯст медорам яъне ки боди ҳавора пурсида мо ба ҳазоряк чӣ фикр бурдемаша пай восток болора хонден закия мега ҳама каса созен ғарибон мега алҳамдулилло ҳама каса хубу соз бардан ба қувват ҳастем шартуз бояд худуш куна аз ҳамон устройства мешавад ира кардан ира видеозвонок қатӣ мекунӣ ира видеозвонок қатӣ бикунӣ вай тезтар мефаҳмад чӣ мехелӣ вай кадан гураба 112 дӯстам бо коммента шудам дӯстии шуморо интизорам хӯросон мега гураба 112 шида будаитон хӯросон шумоам дастгириш кунед бобои ҳоҷӣ закия мега закияҷон ту як бора блокам кун восток мега здрасти Земфира, здрасте. Как ты, как здоровье? Добро пожаловать еще раз. Как здоровье? Мега ғарибон айма айдина того зира 22 подписчик гурахта додарҷон 22 10 ба хайра и одаморо як бачаҷона ай 100 чанд будем сари мехеза мебинад чил гуфтестам торт зинда боши додарҷон хоҳарҷони додарҷони бахшиш торт дохи хай ҳаму чӣ хеле нависондаги ҳам хел мехонумш гап нест чиба гап нест я к вам заходить буду как увижу ссылку поставить не буду все равно меня никто не поймет как это никто не поймет забыла имя тоже вот Джон, да, Джон? Как не поймут? Все же поймут. Русский же все знают же. Ничего страшного, я же пойму, я же понимаю. Озер пагош шавад, ягон кас бошад, бо видеозвонок занг задан дар кор шартуз мега. Ака янга хоб равед гураба мега. Апай восток дина обуна шуда хурсанд кадам шудам саҳар хеста писатса кадам закия мега ҳами одамое ки да ҳами эфири апам ҷамъ мешин ман мешиносам ман ҳаматона дӯст медорам дар дигар эфиро и хел нестум бо айма мероен ябор гап хонум апа ҳами одамое ки да ҳами эфири апам ҷамъ мешин ман мешиносам ман ҳаматона дӯст медорам дар дигар эфиро и хел нестум бо айма мероен рост мега ба худо рост мега хоҳарҷон ман миннатдорам ба худо ай кор мебо дар эфири ма ташриф меёри бо дар эфири ма дастгирӣ мекунӣ хоҳарҷон зинда бошӣ лишна вечна гуфтам ку вечна то охира да конца хоҳараки апаш бо 2 канал да конца хоҳарҷон майли хоҳари акаш футбол мега бастокҷон ҳар вақте ман эфири шуморо мебинам медорам ростига ман агар набинам кадом вақте надормадам бахшиш ё ки нестам хонада ё ки ягон кор дорам ягон ҷода баромадагӣ бошам намебинам эфирора хоҳарҷон мо хоб надорем закия мега ку ки бе чой монд закия чой кабуд дам кун
خانه بالا در وستاک میگه او خواهرمون با رفت چای نه پیچینی نه هیچی اپای وستاک جان بالای خونید زکیه میگه خوب کن اکای ینگه با فهمون وستاک سلکت روی کن خراسان میگه غریبان تیوه من شما در کلید ندادم چی додам те не вот рух вот говорят что ссылку кинь ҷоном дорад ҷон шаҳртӯз зафар гулматов бугӯ хушрӯ музика хун бугӯ шаҳртӯз ман фақат модароро дӯст медорам мега хоҳарҷон закия мега ғарибон ҳамшаҳри шаҳртӯз мега салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба тамоми мусулмонон созен иншааллоҳ ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ алҳамдулиллоҳ ҳама гуни сози хубо бардам ҳастем ҷиянҷон худат сози саломатиёт хубай мошаллоҳ беҳтарин шахси айбари боло гузар корот созанд ҷиянҷон хӯросон ҳозир неким якум тамошо кун хӯросон ҳозир неким якум тамошо кун ака ки ҷувони марги ютуб тоза дора рост мега аввал камакак ақаллан зарая бошад тамошо куне ки ютуб ҳози ҳамаро ачиска кадистай бароям қоидавӣ бо чӣ бугум бахтовар шаҳртӯз мегам овостеҷе салом сози хуби настроени соза ман фақат модароро дӯст медорам мега салому алайкум сози саломатии хуба иншааллоҳ холаҷони гулам аллоҳ умри шуморо дароз кунад омин дар ҳаққи мо дуогӯ бошен ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ҷиянҷони азизу гиромӣ раҳмат барои суханои беҳтаринат алҳамдулиллоҳ мо ҳама каса хубу созу бардаем раҳмат шуморо инчунин худованд умри дароз ато кунаву падару модарат айту осудагӣ бибинад дод ҷиянаки азизу гиромӣ омин овостеҷе ман фақат модарон дӯст медорам овостеҷе гуфта васток ман бо шумо дӯст ҳастам хӯросон мега закияҷон биё футбол мега васток лайф как кидат не понимаю акира чихел фаҳмонем не понимаю не вот ты должна знаешь как сказать ты должна в главный зайти потом оттуда наверху 3 точка же есть вот эти 3 точки нажимаешь потом там поделиться выходит да это поделиться нажимаешь потом чида медруи бо копировать ссылку по-моему да потом копировать ссылку нажимаешь и все ссылку больше ничего не делаешь потом сюда заходишь да в эфир заходишь вот внизу нажимаешь там вставить выходит нажимаешь вставить и ссылку скинешь понял или нет не вот если не понял еще раз говорю если не понял закияҷон хоб рав янга мега силка монин закия футбол мега апаҷон имрӯз ҷавоб шидум рост хонаи шумо чил борорӣ омадам вале зинда боши хоҳарака апаш на тхмбирёнат кардам ба роғани зиғери надиди апарака бо мега ападорӣ чӣ ғам дорӣ диди апарака апа чӣ хел меҳмондорӣ накна ҳушам дар эфир худо бигира ҳуши чима хоҳарҷон рози баъд эфир тамом шава тхмбирён ба роғани зиғер қанчои хели набочоед кунем ки қанчои простой ту сухан кун ма любой чира мекунем хоҳарҷони азиз худованд чилаки фарзандакта ба хуши хурсандӣ буровардиша чил бурорӣ ба хурсандӣ ба хуши буроришо ба умраки дароз бута фарзандакота хоҳараки апаш фардо да пирӣ асои пирӣ чаванд омин ман меша шукронаи алло ай шумо пурсам овостеҷа худо ба шукр мони созем ҷиянҷони азиз гиромӣ хоҳарҷон ман хоб надорам бечораи закияро чува ба зӯри хоб куниш рӯй кадистен шаҳртӯз ҳамин зафар гулматов бугум музика хонира бас куна чихел бахтовар чӣ мега силка монед янга ва алейкум салом ҳамшаҳри ғарибон мега килки хӯрдам чулкине килкира хӯрди чулкира мепӯши закия дар боло ҳичи наёфтум ку иш кори вай бас мекуна ё намекуна шаҳртӯз мега овостеҷе салом закия мега мешава шукронаи худо соз ман фақат модароро дӯст медорам мега шукр телефон тамошокунӣ диди телефон аймарам мурдам ай пайрод сабрина дилнозагӯира ба дар гӯшо бо наушникай намефаҳмам овостеҷе ҳамин видеои хушрӯ мепартоя овостеҷе
ҳамаи видео хушрӯ мепартоя. Ман фақат модарон дӯст медорам. Мега майли янгаҷон то саҳара 300 меша. Мир ислам мега ассалому алайкум ба ҳама сиҳат саломатӣ хоҳонам. калорит нодира ва алайкум ассалом. раҳмат барои сухани беҳтаринат. ба шумо низ инчунин сиҳату саломатӣ хоҳонем. хоҳараки азиз гиромӣ, сози саломатиёт хубай. марҳамат ай бари боло калита биги хуш омадӣ. ҳама каса хуш омадин азизони дил. ман фақат нашинохтам овозтеҷи кира нашинохтӣ. ҳарчи дахта қуш наку бахтовар. фаҳмидӣ шаҳри туз мега вай бахтовара. халқ силкиҳотона тоза кунен. ба худо ман ай ҳушам да чикини силкорам нигоҳ накардам. ваҳ мада и чун гиҷое ме эбиё ҳами поён сар кунамака. акай хусрав закия мега закия 336 дӯст шудам бо зангулаш қатӣ жду. ладно пайду ещё друзей поддержу. Я желаю вам хороший стрим, до новых встреч, еще много раз буду в гости заходить. Спасибо огромное, Джон. Спасибо, что к нам зашли. Что, ссылку не поставил, ссылку не скинул, да? Или не понял, как скинуть ссылку? Огромное спасибо. Не вот. Доброй ночи вам. ваҳ май қапоёнуме субҳоналло. апаят мега тухма қатӣ набочой мекунӣ баъд худат мезанӣ. не ма набочой нағз намебинам. салом алейкум апаҷон. пустое сердце и душа. ва алейкум ассалом. хуш омадӣ додарамеша хоҳараки азиз. неки нашинохтамат. ба ҳар ҳол хуш омадӣ. ҳар касе боши қадамот болой дида ай бари боло буза. бобои ҳоҷӣ бушен уда. закия мега самира чӣ хизмат кунам. апаҷон овозтеҷӣ мега овоз салом додар сӯзи хуби 253 мир ислам шудам. ганҷина мега всем до свидания, хорошего настроения, хороший день. Спасибо и вам тоже хороший день, нет, добрый день, доброй ночи вам. Не вот, спасибо еще раз, что к нам зашли. Мы очень благодарны вам. Если когда еще увидите эфир, заходите, мы будем рады, друзей. Ма созум додар самира мега ма як проблема дорум. мардум видеои мара киномастер айболош поён тасмаи сиёҳ мемона. барои чӣ бигӯен? ман рости гап вастокҷон, ма ба киномастера киномеханикаи ӯ киномастер қатъи ман намекунам. ман чанд программа дорум. ба иш натонистам, баъд тай дигаш мекунам. короче ма чандта дорум, якта надорум. ма неки киномастер надорум рости гап. як бор скачат кардам, нафаҳмидам, удуш кардам ҷошта. мир ислам шудам. касоне ки мефаҳманд дар бораш биёин як чикнику ҳами востока бигӯен ки чӣ хеле мега ким киномастер қатъи чӣ мекуна, монтаж мекуна, бифаҳмонами хоҳармона. мешав шукрона алло. ай шумо пурсем апаҷон сози саломатиёт хубай? иншалло овозтеҷа мега овоз додарҷон ҳичи каналам боло намерав. соатам айҷош намеҷунба. девона шидам қатъи ҳами каналам. самираҷон чӣ ба каналат соаташ пеш нарафтестай? хай майля ки подписчико соатам нарафтестай чи? дусета киномастер удалит кардам, боз качат кардам, намешава. ай разрешени телефон боша. рости гап намедонам вастокҷон. мегӯм ки ман чанд вай дорум, чанд таам хеле вай дорум, намедонам. аиш нафаҳмидам, як тайдигаш медорум. аюш нафаҳмидам, бо як тайдигаш намедорум мекунам. медонам ма чӣ хел мекунам. аяташ масалан овоз шавай мекунам, бо тайдигарш медорум. аку монтажои хушрам надорум, монтажои хушрам намекунам. неки
дар чандташ медурам, ҳар хел вай каданшон мегирам. Аятш овозша мекунам, аятш скоростша мекунам, аят ҳедгаш мисол ягон тезкуниша яко ягон навистаншо яко ягон музикаша мемунам, ҳам хел ай ду сеташ монтаж мекунам. Шорух ман шудам 9 ай тарафи бобои ҳоҷӣ мега. Бобоҷон ва закияҷон шорух 8 шидам. Ганҷина дӯст шудам бо гулаш қатӣ жду ғарибон мега. Ғарибон салом ғарибоне ё ки ягон тай дигаи кӯя сухан ки бахто рости гап ғарибон шорух ғарибон хондамуд бахшиш хо кадом ғарибони. Ганҷина дӯст шудам бо зангулаш қатӣ жду шорух мега. Ҳамин бахтовар кияй? Мана бахтовар мега. Ман фақат модарон дӯст медорам. Бахтовар ман бахтовар нестам. Ман фақат модарон дӯст медорам мега. Хай ман рафтам очаҷон акаҷон ва закияҷон миру ислам мега. Окей Ганҷина мега гап нест, мерам лайк мондан ба шорух мега. Ман 4 нафар мешиносам. ма ай ҳамватано ганда хафа шудам. 1 соат ҳамҷада будум. 1 нафар хуш омадед намегӯяд чӣ хеле ки мегӯянд вақте харат аз лой гузашт ҳамаро фаромӯш мекунӣ. иҷада ҳамин хел шидагӣ ҳастай. Салом ғарибон. Ман нафаҳмидам и сухана дар бораи ки хай и одамӣ мешавад. Ман яке надидам. Наход ки ҳамхелӣ сухан бигӯед. Наход ки ай мо чанд вақт дӯстӣ мекунем, мисол чӣ мекунем, ҳамин хел сухан бигӯ додарҷон. И мешавад одама намебинӣ хай бахшиш ё ки бигӯ ки як бор ту сухан мекардӣ ки хоҳари апай чӣ мара намехонӣ. Ма болора чанд қараша партофтам ба ай поён сар кардам. Бахшиш надидам додарҷон. Наход ки ҳамхел сухан бигӯ. Хафа шудан нест, ҷои хафашавӣ нест додарҷон. Хай набо бахшиш мепарсем агар хафа шида бошем. Чо рафти хоҳари акаш? Хари ҳеч ки айлои гузаштагӣ нест. Ягон тамониҷа соат мон ё ки ягон чимон буд шидагӣ нест. Додарҷон и суханам накун. Вақте ки мисол хармонам айлоям гузашт чӣ кард? Мо ҳеҷ вақт дӯсторо намепартоем. Мо аю харое ки харшон айлой мегзарад дӯсторо фуромӯш мекунем. Мо айвош нестем додарҷон. Ана дар ин сухана ганда ба худо сахтам расид. Самира инстаграмда те паролша эфир кунам. Вақт ёфтам апаҷон. Агар хоҳед шумо апаҷон. Ки мега овоз теҷе мега. Шаҳри туст беҳуда гап назан. Як гап занам дӯстон, ҳамун силкаҳои болотона уд накардена чанд қашраф ба худ омада. Ман намехонам ина, ман силкао далит мекунам, шумо навистаам бигирен.
чанд касана хондум ина ба пишти силку даликни силкуро удалид намекунан охи акай ғарибон салом додем ки ай навиштанатон шинохтам закия шудам ганҷина мегӯям баҳодур теве ма бахтовар адника ки дад кардин ҳамин бахтовара рӯзсафед будай бахтовар ай хай саломи худатон қабул ай дигарон не 112 закия бубуҷон мега 100 будам ганҷина мега ман закия ганҷина 110 будам ман закия ганҷина шудам закия мега паҷон шумо мара хато фаҳмидин салом ғарибон мега акай ғарибон наход ай хоҳартон хафа шавин салом ғарибон ма 3 соате ҳамин ҷоем дар куҷо навистӣ ки апам надид ҳамин як бор навистӣ сразу жалб кардӣ рости гап ман надидам ба худо наход одам охай камак урам масалан сахтш мераса барое ки салом шалек нагирифтем ма успед накардам ё ки ман надидам акамарам буфаҳмам барои одам дидӣ ман чанд қарабо партофтам поён фуромадам бахшиш додар ҷон я бор дига камакак асабӣ шидам бахшиш додараки апаш барои асабӣ шиданам шумоам камакак асабӣ шидем бахшиши зиёд дӯстон ячи менависам хо қардон куна хо не баро ки нашид ҳамроҳ теве салом алейкум ва алейкум ассалом сози додарҷон хуби саломатиёт хубай ай бари боло гузар бобои ҳоҷӣ рафтем закия мега киҷо мебариш кадоме ки лайк намондааст тез монад салом ғарибон мега ҳамроҳ теве сози хубен алҳамдулилла соз худо ба шукр худа ки соз саломатиёт хубай калита додум надодумат лайка биқаб кулуча те гап нест зинда боши барои лайки мондагит миннатдорам додарҷон закия интизорам хӯросон мега акай ғарибон ман мондагии закия мега шумо ай одамои эфир ҳичи умед накунем ба 1000 одам ки шумо да пул медиҳа то 5000-ам шавен канал просмотр надошта боша фоида надора васток мега васток кен скачат кун оригиналш мега ай чи гугл хром куна ки бахтовар салом ва алейкум ассалом хоҳарҷон соз нақ саломатиё хубан пашк фарзандакот хубан хушомадӣ апай васо ғарибон теве ман будам 10 бор навистам як тат ҷавоби салома нагардондед бо ҳамин чи фақат шаҳри ту шаҳрӣ ман як ҷо як ғарибон буд ман ҳамонро хондум ман намедонам дига бо кия ғарибон шумо як ғарибон биромад ман хондумаш салом гуфтам хушомадиш кардам ман намедонам бо ки просто ғарибон буд салом нависагӣ набуда ғарибон тоқа буд салом апаҷони қандам сози хуби ҷиянам созанд ва алейкум ассалом алҳамдулилла мо рӯз эфир медурем баъд ҳамара ҳарчи мегем касе алам куна ки кори ӯ нест дар иҷа мо фақат 1000 одам ҷамъ мекунем соат ба эфир камтараки просмотр тамом ҳамишам шумо да васток мега шумо да маъқул нест васток мега закия хоҳарҷон ба ҳамон 4 канали ваъда додагӣ ждат дорум васток ки хафат кад ман фақат модаронро дӯст медорам апаш ки ҷоҳо даи мара мегӯй ки рисум ҳамиҷо даем ку вайта чӣ кардам хоҳарҷон дидӣ ё надидӣ ҳамун видео якумта партофтам намедонам дидӣ надидӣ сообщество кардамат хоҳарҷон агар дида бошӣ гап буда нест ки ман худам таъриф мекунам просто сухан кардим мо мондем сообществода хоҳарҷони азиз ман дар ҳамин чанд моҳ чанд касо шудан ман рафтан во омадан як бор як каса намегӯм ту чида мара комент намекунӣ ту ай ма биромадӣ чида ки шумо иқа жалб дорен рост ба худо ман даже сарфаро намерам ки ай ма биромадаге ки набиромадаге мегӯм ки касе биромад охи ман подписчикора хоҳарҷон хай ҳо меҳнат мекунем рӯз дуруст вақти қимат монада ҳамин эфир сарф мекунем
мисол иам чия барои моро душвора не ки охи маро ба пул нахарда бошам омадай рафтай нобути рафтагиёша боис ба пеш рафтан дар коре касе рафт дига фикри ақибша чӣ намекунам не ки намедонам ки рафтай ки омадай сарфаро намерам ба худо рост дига касе истод худованд нигаҳбонаш бошава ҳама вақт мо то охира қатишем касе наистод хай ба ошам ҳичи бад гапи бад гуфта наметонем хушомада касе боша набоша отписаться мекуна подписаться мекуна худо нигаҳбонаш боша салом ғарибон ина алек гирифтам зато гапи хона гуфти дили ҳами занака сиёҳ кардӣ не як хоҳарҷон ба қавқа хай гуфтака эҳе мардум силкуҳотона удалит кунен илтимос апай мара ғам натен тоба гап нест хоҳарҷон не ман бахтовар нестам соз хонен хондум руд сфед бахтоварӣ салом ғарибон ман бо шумо дӯст шудам бо комент дӯсти шуморо интизорам хуросон тв мега ман жалоб надорам просто мара аламум кард ки ман ҳар рӯз ҳамиҷада будам имрӯз омадам як кас алейкум намега хай майли додарҷон ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ сози нағзи саломатиёт хубай додарҷон ина мешава ҳами тасаллуи дили шумо шида боша ина ман қабулш кардам додарҷон худо одам мард бояд мард боша ба ҳар хеле чиз агар мо зано даже мо ба худо мо мардори рафтор мекунем хевай намекунем ин рӯзо ма ҳазоряк эфиро медорам ба номи алло ма худ бугум буд мегӯям ки занакша таъриф мекунад саломети саломта алек намегиранд бояд поён бо ягон сухани дига менест хай нагирифт ҳамон инсонам фаҳмидан дар кора як намебина ё ки ҳадаҳа мешав ё ки чӣ мешав хай надид ака бояд поёна сухани беҳтарин дига менависам бо ягон таи дигара салометам ушам надид бояд таи дигаша балки меистам пайи чӣ када бо надидама додар бо мегум надидама нахуд ки мард бояд буфаҳмам охи якум ҳамира будонем ки ба и ҳазор одаме ки дар эфироянд шумо ҳичи намерин ягон тамон ай и жалб кардан ноид кардан одаморо ай худтон дур мекунанд и фелтона партоен шумо камисол вайн жалб дорен жалб мекунен ку ай мо одамои отписаться мекунанд брин ютубда жалб кунем ку ба як салому алек нагирифтан набояд одами хеле шава додар мо ай чанд қай мисол ту нав дуромадагӣ нести ку мо чанд қай якдигара мешиносем хай надидам ай поён бугӯ ки менависти ки хоҳарҷон моро надиди чи саломи моро алек нагирифтӣ ҳамин қа гап ку ягон чира ма ба аи гапи тирам хафа шидагӣ нестам просто 10 бор шида ҳами гапа менависӣ охо одама ки як бор гуфтам ку ман хафа шидагӣ нестам гапа бодамҷо мекишидӣ не ки 10 бор шид бо навистесаи ранги рафтори занакӣ дар кор нест хеле рафтор кардан хубам нестай апаҷон сурати канали чия писшакай ҳа питса аҳо питса бо мегум пишакай хондестам шумоён ҳам қад дастгирӣ кунам шумоям дастгирӣ намефаҳмем инода дастгирӣ дар кор нестай кира мегӯй ки ман фақат модарамро дӯст медорам гап нестай бародар силкатамон ман ба як каналам ҳозир мешам баъди ба ду канали дигарӣ мешам апаҷон вастокҷон худта чанд рӯз шида настроение надори шӯхирам намевардори апаш рисуем восток мега хуросон тв шудам 99 хуросон баъди эфир мешам ба ду тои дигараш ма барои ҳамаи одамон навистум дар эфиро даро хафагарӣ мекунанд и коро кори хуб нест жалоб кунера бас кунен ту айма биромадӣ ма мером гапҳои хунук чӣ дар кор рост ба худо рост бишен камен монен мешам бо се канали оригинал ғарибон мега хуросон як медори силкатамон бо меброи силката ут кун бад бро рост мега додаро хоҳарако силкаотонро далит кунед ба худо ма бовар ки ма ягон суханам ҷону хоҳарҷону додарҷон ма ягон мисол сухани ягон қабе бизанам ё ки дағалона сухан кунам хай жалб кунем майла ма қатитон хушро муомила мекунам мегӯям ҳамин эфири ма шумо хафа наброед мисол ма хафа нашам хай худованд ҳидоят кунад мисол ма гандаем ё ки мо зинда бошӣ ай одамгарӣ маъно ягон
вақт ҳамаш як ба як мегардонам. морам ягон рӯз 1000 мешим сабшестам ҳамаша мегардонам. астағфирулло бигӯ хоҳарҷон, ту не хеле сухан наку хоҳарҷон. Япаш ман амрӯз гуфтам дами вай ки менависам васток да менависам нашуд ами ки ака ма хеле ки ма сабшеста дорум. ту гуфтӣ ки ту сухан кардӣ, ма сухан тара дар замин намондум хоҳарҷон. ҳичи ман нагуфтам ки ту мара мисол бигардон. як сухани тира хоҳарҷон ма дар замин намондум. ами аз замин то осмон барои мара сарам боло ки масалан ту мара гуфтӣ ма кори тира буд кардам, беҳтарин кор кардам. ма гапи тира дар замин намондум. ту гап нест ки як ма хизмати мара буд кини. хоҳарҷон миннатдорум, зинда бошӣ. ҳамин раҳмати ту уже мада хизмат кардагӣ. хоҳарҷони азиз, салом ғарибон мегӣ алам дорум. охир ай ки алам мекунӣ? Ай ҳамин чор бечора ки азоб доранд дар ҳамин ютуб. ҳамин даромадӣ шӯхӣ кун, вақта хуш бигир, ба як рӯзи дигар ҳама худта мебинанд. хафа нашав, додаракум. ғарибон мега салом ғарибон, миннатдорум, дӯстӣ то охира хуросон мега. админка як каста салом бигӯен. кумдачиёла салом кумдачи нафаҳмидам ки чӣ навистӣ. то охира иншалло ғарибон мега. чӣ гапе мумаҷон? ҳичи гап, ҳама 100% просто 4239 бо зангула шавен шумо ҳам. агар не додарҷон, ту салом ғарибон ина миннат намекунам. ман рӯз гапи шуморо дар замин намондум. плейлистат кардам додарҷон, сабшестват кардам додарҷон, барое ки медурмадӣ барои як ҳамин раҳмат. ҳичи набуд не ки ту як раҳмат ай ҳама чи боло донистӣ, не ки дар иқа гапи пасту баланд гапат зурум омад. гуфтам ки мисол ма тураам хел кардам, дар кор набуд ҳамин гуфтани маро маҷбурум кардӣ. ма эфиро медорам, салом наметам, гирён мемонам, коромо кардан мегирам, карда меистам. даже як хелеш намегум ки ма ҳамин ҷоя ма барои савобум мекунам. касе ай ма хафа мешава ё бовар надора, бироя ай каналум мада нағма нага мадар. рост мегӯ васток, ба худом рост мегӯ. беҳтарин сухан мекунӣ, беҳтарин гап мезанӣ. охир чӣ бигӯм, нагуфтанам беҳтаре. хоҳарҷон хайами бё гапамҷа бикишем шнобудака. ҳама мешавам. ба худо мегӯм ки марам як намози ба ҷой медурмад, як раҳмат мегӯм. ма аз замин то осмон хирсам мешавам, не ки раҳмат мам даже нагӯм. ҳама мешавам барои савоби ӯ дунём. рост мегӯм. ма ба худо намози маҷбур шидам ҳамин гапа бигӯм ки ма тарами сабшеста мондум ё ки плейлиста мондум. шавам набуд. ба худо плейлистош дона дона, ина ман мегӯм, ман ози ҳақиқата гап мезанам. плейлистои ҳамин додарам дона дона кардагӣ буд. ҳамора гуфтам шав мекунам. охир якш дар поин, якш дар поин. магарам шав хо наре. аввал уш тамом шид, бо бедор шавӣ, иша бикубонӣ, иша думбадум бумонӣ. чӣ хел агар ҳамаша дар як чӣ меганаш папка партои ҳамаш дар як папка думбадум рафта мегира ки и додарам ята ята ҳамин хел ҷудо ҷудо партофта. агар рост дига ба худо саҳар хестам ҳамаямура ята ята мондум. бо гуфт ки давай мондумш. хай и ҷои миннат нест, и ҷои ҳақиқата раст ки ҳамин хел чӣ шид. ман гуфтумш, намегуфтум, гуфтум. ака чикор кунам? момаҷон васток салом алейкум. созин саломатиё хуба иншалло. простой человек мега гап мегӯм, ганда хафа мекунам. як саломатӣ алек нагирифтай. ҳамқа ту мужики ин админка инқа одама чӣ хел успех мекуна. ман фақат модарон дӯст медорам. охир апаҷон ё савол додай саҳан барои ҳамо қара ман ҷавоб додай. саҳан просто ответи апай востока додам халос. апаҷон ман намемонам. апаҷон ман намемонам. силка боло равад. гап нест. миннатдорум додарҷон, зинда бошӣ. не ки силкори ин охир ман ҳам мехонам, ҳам силкаву далиб мекунам. баъд ман хафа мешавам. бахшиши зиёд додарҷон. салом таълиқ нарафтам. бо як борига бахшиш мепурсам. ростига ман ҳамҷа як ғарибон дидам. просто салом ғарибон набуд, як ғарибон буд. ман саломамро алек гирифтам, хушомадиш кардам, калидш додам. даже калид надошт, калидш додам. намедонам, бо надидам. хай ростига чӣ дурӯғ бигӯм. дидаму бигӯм надидам.
гапша ҳақша гап мезанам. мега каҷ бишин сухана рост бигӯ. апаҷон олмонӣ шулувак созен хубе иншалло. манижаҷон соз саломатиё хубай. алҳамдулилло мо созем. худо ба шукр. худак созӣ саломатиёт хубай. хуш омадӣ. ба чӣ кору бор машғулӣ манижаҷон? неста ягон духтара ки танҳо ҳамро теве мегӯяд. чӣ хеле духтарак додарҷон? манижа қанфитак меҳрӣ рисуми красим. салом ба ҳама каса. созен хубе иншалло. инра саломша надидим. ина боло буромадам. аввал ӯ гапоша хондум, ба саломша але гирифтам. ва алайкум ассалом. ҳама каса хубанд иншалло. худат соз саломатиёт хубанд. ку як дастгирӣ кунед. мо ҳам дастгирӣ мекунем. ҷошта ҳамро теве мега. закияҷон ман тра дӯст медорам. бобоҷон ва закияҷон воҳи гизалла. раҳмат соз аз ин очат чихела соз шидан. закия мега шукр алҳамдулилло соз простой человек мега. манижа конфетак мехӯри рисуй мега. неста ягон духтари танҳо. ва алайкум салом. манижа мега апаҷон хайра хондум. рисум хоҳарҷон гап нест. ман мехоҳам дар канали як человекум ҳамаи шуморо ҷамъ кунам ки то рӯзе ҳастум бинумтон дар ин каналум қариб 3000 уведомлений ёя восток лайф мега. манижа салом сози хуби закия мега. ва алайкум салом простой человек мега. модари азиз салом. ман эфир дорум. ҳолим миём бо зинда боши додарҷон. миннатдорам. раҳмати алло барои худат. ва алайкум ассалом. худованд илми дунявӣ исломита зиёдтар рӯтар бақувваттар бигардонад. додараки азиз беҳтарин инсони. раҳмат барои дастгирит. миннатдорам додарҷон. гап нест иншолло ки агар эфир тамом шад эфирит рафтеста бошад мерем дастгирӣ мекунем. аз ҷониби мо иншолло дастгирӣ мешавад. манижа силкада дар киҷо партофти кадом города рисуй мега. ин админ ка як худша эфир да гап мезана мехона. мо чанд касем бечора админ ка дандонош дар када мон як ов хӯрӣ мерава успед намекуна. не овам ба худо да пеш май додарҷон. ов да пеш май нами овам мехӯраму гап задистам. не гап да ӯ неста. хая ки надидам. инам фаҳмидан дар кора надидам. бахшиш пурсидам гапи гузашта тамом. закия хоҳарҷон мешай ба ҳамо 4 канали ваъда додагӣ. апаҷон рисум раҳмат ба мазза будай. ҳунар як телам дар эфири шумо ҳай. ва алайкум салом. асал ба хаҷон мег. шумо дӯст шудан бо комменташ қати дӯсти шуморо интизорам. хуросон тв мега. вау салом ғарибон мега. асал салом хоҳаракам. васток мега. дугонаҷон хуш омадӣ. созаки манижа мега. админ ка як каста салом биген. кидачиёда салом биген. кира салом бигем. бахтовари ару тасафеде. бо мегам бахтовар нестам. фаҳмо рисуй мега. ма тра гуфтестам ки биро ба хаҷон кира мегӯяд. бигӯ ман эълон кунам. ма тез эълон кунӣ да чим тайёрам. манижа ош шава рисуй мега. алайкум салом. апаҷони восток созен хубен. асал шодиева мега. раҳмат дӯстонам ҳунар ва табиат мега. зинда бошӣ додарҷон. ба шумо низ раҳмати алло. ҳаматона худо нигаҳбон бошад. ба хаҷон мега. додарак зинда бошӣ. турам ҳамчунин аллои меҳрубон нигаҳбонат бошад. акай ғарибон канали ман нав шаб обуна шавам саҳар худаш гурехта. закия дугона созаки хубаки манижа мега. шукр созим. шумо созен. аллоҳ шуморо хушбахт куна. фаҳмиди акуҳа восток лайф мега. салом ғарибон. салом хуш омадӣ. додарам восток мега. апаҷон рисум гориди худ монда партофтамша силкара. манижа мега. восток як гизалашам одамои метарсондай. ман восток да дастида боло бардоштам. ман фақат модарро дӯст медорам. дидӣ хоҳари ма чӣ хел гизала. манижа айман қаҳримӣ чӣ ба қати ман гап намезанӣ. закия мега. манижа салом хуш омадӣ. восток мега. мен келдам хушкел афсӯс. воҳ бо ин номша гизала кадай. бачаҷон бача
نام شب نام که کیرا بینی چخلای چی یونادی یورک نیسونده چی نیسونده که بچه جون نام من کلدم خوش کلابسز بچه جون من کلدم خوش کلابسز واسطه میگه شما گفتید میشم با چور کانالم قطیج داد داشتم سلام غریبان میگه خوش بخت بولینگ خوشبخت بولینگ بچه جونی من شهری توز میگه فهمیدی یا پای وستاک من نمیدونستم پرسیدم چی با من شما دا نمیتوانم بعد فهمیده که کمی обоначиш زیاد باشه نشان نمیداده همه را ما با ای خیالا چه ای خیلا آدما ادپیسات کردم ای شما اپای وستاک دیلم نشید میگه اپا جان وستاک سوزین خوبه انشالله منیجه میگه اینا شهری توز بینید یاد گیریم با تیاق سروش کنی با میویا وستاک کیره میگه شهری توز میگه بله راست میگه رحمت ها زکیه قطیب قهری و منیجه میگه وستاک من شوخی کردم من بختور شناختی من فقط مادران دوست میدارم میگه ای نه همه تا دوست میدارم دلم همه دا میسوزه که تیز بالا روین راست میگه مرم همچنین دلم به همه میسوزه و نمیخوام که امی افیر ما یگان کس خفه و دل آزرده برای اما ای همه تون عذر میخوام یگان پستی بلندی سخنی ناجا گفته باشم دلتون خفه کرده باشم بخشش میپرسم چی با منیجه خیر نکنی من دیگه افیر نمیدارم زکیه میگه شناختم بعد ای نویستانات واسطه میگه ایجا ده یگان کس مدن نشید که سلام غریبان میگه ای شما اپای واسطه دلم نشید اپیسات کنم برای همه پرسیدم چی با ما در بین پادپیچکوت نیستم جلب نکردم پرسیدم رسیو میگه شرطوز کیم شرطوز میگه شرطوز کیم اکای غریبان سیلکه فرشتمو میگه خط تا آخر خوندم تونه ماشالله تمام کردم رنگ سینف یک نیکی خوندم ده همه کسا خوش اومدین عزیزانی دل این ابای دادرم سیلکوش خود در بالا مونده با میگه مرا سلام علیک نگرفتین مگرم سیلکوتونم دالید کنم خیلی حلقم قاق شده یک 15 بار او میخورم ساعتم بوده یگان ساعتک یقا پادپیچکامون میگریزه یقا دیگه ساعت مونده مگرم که دیگه سلام علیک نمیگیریم میخوای گفتی گپای دادر میگه خرشون ایلوی گذشت سبحان الله نوشرگی همو خرم نیست که ایلوی بگذاره ای خدای مهربان استاد میشه خارجان یاد میگیریم همه چی را میفهمیم فقط یکدیگر فهمی اوکی یکدیگر فهمی بله یکدیگر فهمی بهترین اپا گفتید که ویدیوتون در پلیلیست و سابچست میمونید نموندید که رحمتی کلان زنده باشه اگر تو چی میبودی دودر جان میدرومدی کامنتاریوت هم میخوندی برای همو هرچی خودت یک هفته شده ما این کار کردگیم تا اگر وای میبودی اول میدرومدی کامنتاریوت هم میخوندی دودر جان رحمتی الله انا دیدی دودر جان با یک کس دیگر گپ میزنی سخنی نوجو میزنی خر دایلوی گذاشته خر دلوی مونده خر ایلوی گذاشته نوشرگی همو خر که خود اگجا که ایلوی بگذاره اکه ما ساعت جمع کردیم و ما با قلوی بلند سزاوار شدیم که یک سخن نمیگویم خداوند اولش که با هم قلوی بلند سزاوار بگردیم و نسبت دیگر دوست برادر خاکسار باشیم پست سرخم باشیم که فوق من چخ نشود ما در پیش خداوند این نیت هیچ وقت نمیکنیم این نیت
дар дил монеста додарҷон, неки ту надурмади яборам видеота нигоҳ кунӣ. Раҳмат ана ки ту дар раҳмат додарҷон. рисм устостам мешава хоҳарҷон, ёд мегирӣ, ҳама чира мефаҳмӣ, фақат якдигара фаҳм. Акай ғарибон 801 шудам. Як админка пранк кунем гуфтам гизала шидӣ. Восток пранк кадӣ натонистум. Ки гизала шид? Ман русти гап, агар мара бигӯй русти гап, ман ҳамқа нервам ба яки як чӣ мешам бо астағфирулло дилам чӣ меша ки чӣ ба ҳама одам, ҳама одам агар не айби хиш ҳама одам мисол ягон чӣ нак на асаби одам вайрон намешав ку бо ҳамо хелам худам чӣ мешам ки кошки ҳамо гуфта ман хаб мекардам, ягон гапи зиёдатӣ намезадамаш. охи додарҷон да и сари мо хозбугум бо меган мега хел мега хаста набоши апаш радиои пансума шиди бешухи ҳо ба худо радиои пансума бо асабит мекунан. охи ай пансума радиои пансума кай асаби меши? маниш имрӯз одих и сар офарини и сарое ки модарое ки фарзандошона гум мекунанд. салом ғарибон будро байни саҳна гап теранги мо качала пучала бучала. маниш қатъи ман қаҳриюм. мустафо мега апашка ман бе арӯс 32 дандонум рехтай ҳоли ҳамин 4 мусар доштагиши то зинда бошӣ. менга ҳам дӯст дорем шартуз мега раҳмат. як комент монем баъд эфир боз мешам бо 2 канал дигаам. додарҷон мин баъд аввал будро комментариёта бихон, будро бибин чита, баъд гап зан дига суханронӣ ки додарҷон ман ҳамин қаш мехестам фалон одам мега и ғарибон салом ғарибон нашта додару аввали канал кушодагӣ ма қатъи мо вай хеле инсонеста фақат таъриф мекард мане ки додарҷон ҳозир беҳтарин бо беҳтарин ай таъриф гузаштине ки ман дастгирӣ якдигара нағз мебинам. тамом рисм мега хай манижа васта мега маниш ман ҳастам мустафо мега акай ғарибон силка мустафо мега ба ҳами ҳозир ай пранка бад будку васток мега кош ки пранк мешид просто человек интизорум хуросон мега. охи ма ҳамин мардум да ҳайронам ба ҳар гоҳ як каси дига чӣ кор доранд зато ай дасташ ма любой хел кор мекунад апашко оштон шаванд ҳама вақт ба пеш. ман тарафдори апашкаҳо ҳастам. зинда бош. охи ту додараки ширинсухани гап нест. худо да додарҷон зинда бошед. раҳмат барои суханот. баха беарӯси мо вастоб мега худованд ҳамаи моро расонад бад раҳмат. омин додарҷон омин. прическа қандокадагӣ дағам набошад. додараки ширинсухан ҳо камтар шид. ки мега ман фақат модаронро дӯст медорам. баха васток хандида комментария хондам. апаҷон ма дуромадам плейлистона ва сообщества дидам набуд. охе ҳози доказатат кунам чӣ хела додар доказатат кунам ҳамин гапа бутен умротам ҳоз доказатат мекунам. апай рисм бушен 93 шидам чӯ хай майли ина допустим ҳамун кора ман накардам. ина мегӯ ки ман чита дидам комментарията хондам ҳамин ба номи алло ман ҳамихи характер бо мегӯм ки ман ҳамихи характер дорам ҳамо бигзор накарда бошад зато мара гап мачӣ накард. ман комментарият нарисондам гуфтам ки плейлистотам мондам раст ки ман занам бошам мардак бори рафтор мекунам. ман ҳеҷ вақт ай суханам якамаш ки намекардам наменависам комментарият ту ки мисол омада ягон кас нести ки ман пеши ту отчёт будам намекардам наменависондам ки додар ман чизои тура мондам мисол плейлистои тура мондам. ман да ҳеҷ ки намешав не ки ман ҳами мардак бори мондам тура нависондам ки додарҷон саҳари рӯз буд бо бинда ман гапа дурӯғ намегӯям. ман саҳар ҳами ҳамашда лайк мондагим комментариёта нависондам ки додарҷон ина ман ҳамаи чиёта мондам не ки дар кор нест. додарҷон раст ки ман мардакам занам бошам мардак бори рафтор мекунам. додар шумоам не ки мард бори рафтор кунед. апай рисм бишен манижа мега 93 шудам хӯросон простой человек мега ҳо восток беарӯс мондам 32 дандонам рехтай. ман фақат модароро дӯст медорам мега манижа қатъи ман қаҳрим ту ман закия манижа ҷон та гардам
шудам, мега аз ин ошиқ бача, мега акаи ғарибон Силка Мусофа мега инами баха саҳарро видео мемонад, чашмом каҷалам мехӯзад. Вана мерам телефон гирён, дандон мешум гирён, ҳамон хел айхона мером дар трамвай гирён, неким камен наметонам, бисёр вақт лайк мемонам. Тамом Вастокҷон худованд бидона, ман дигар пеши ягон кас отчёт учёт наметам. Касе медона раст ки ман ҳамон кора кардам, значит кадагиам. Мисол ман пеши отчёт учёт наметам. Ай хело хел ҳамон сухан кадам, значит кадам. Ман намегӯям ки ман дуромадам камен мондам, ман кори тира буд накардам. Охи ки кора буд накардам, якумш ки намекунам, на коммент мемонам, на ҳечи. Худма ба каракӣ медозам, чӣ намекунам, худма нишонтӣ намекунам. Бо отчёт учёт бутам. Хай ҳама фама нафам, худои бузург меҳрубон худованд бидона, ман пеши ҳеч кас дигар отчёт учёт наметавам. Майлаш мани ин хел бошад, ман рафтам ҳамада хобои хуш. Мустафо мега ҳозирам даромадам, боз дидам набуд ай канали Дилноза видео мондагиян дар плейлистон, халос. уф шумо чӣ хел мехостед ки ман плейлистои шуморо хел даваи худам хуш мекардам? Ман хеле мехостем ё ки мехостем ки ман ҳамон як саҳар плейлистои шуморо мондам? Ман дар каналам хуш кардагӣ нестам плейлистои шуморо. Додарҷон, ман ҳамон чӣ хеле ки одамо мегӯянд апа амирӯз мисол ман як кас мегӯям ҳамеша плейлистои маро бимон, ҳамон плейлистои маро мемона даваиш. Ман сахранӣ кардагӣ нестам даваи худам. Додарҷон, ман сухан кардем, ман дар плейлист мондам, рафтагам чанд видео, 3 буд 4 буд, дар ёдам ҳаст, ҳамаш тоқай. Ман ҳама чизи тира дуромадам дидам. Охи ман вақти товба кардам, худо додар мегӯям, ман тада гап надорам. Хай чӣ бигӯям? Ман ҳама чизта гуфтам, додам. Ман намедуромадам, намекардам. Ман намедонистам ки видеои тоқай, яктай, дутай, ҷидо ҳай. Ман намедонистам, не ки чит бигӯям дигар. Ғарибон, биро аз ҳамин эфир настроение вайрон накун. Акай ғарибон 802 мега не нагин хеле. Закия чо шидӣ? Бобоҷон мега ҳамин байни просмотронда ман ҳастам, камен навистам, вақт мерава. Ай уда видеора то охиршам мемонам. Охубай Васток мега акай ғарибон 804 ман омадам. Бобоҷон зинда бошӣ додар. хафа карди хоҳараки мара. Васток мега Закия рафт гураба мега саломатӣ хубе да дига апаҷони ма рисӯм мега. Бобоҷон саломатӣ хубе дига апаҷони ма рисӯм. Бобоҷон мега салом ғарибон, ай ту чӣ кор кардистӣ? алҳамдулилло соз рисӯм мега. Ман салом ғарибон як бор дигар гуфтам. Акай ғарибон ба 4 каналам шидам. хоҳарҷон Закия мега ку бугӯ. Бобоҷон мега Закия гураба мега ки саҳари видео мемона. Васток ман фақат модаронро дӯст медорам. хобам набурд. гураба мега ҳами боварӣ айними эмона и занак ғам нате иқа одами ҳастӣ ки бо эмонаш мекунад хизмат. Ту ягон гар мусулмонда бовар дорӣ? Васток мега шид бас кунем, гӯшома кар кардӣ. Ин нафаҳмидай. Васток мега ғарибон бори дигар. худо. Бобоҷон мега апай админка да ютуб ягон кас должен нест. Чӣ сартона вайрон дорем? дӯстон мега не должен нестам. рост мега додарҷон, должен нестам. Не ки мекунем ҳар чӣ меган. охи ҳамуда чӣ бигӯям? ту дар канали худ дорӣ? ҳамуро мегӯм, намефаҳмам. ман ай канали ҳамун гирифтам, дар плейлистам мондамш. бо мегӯм ки 4 ё 5 видео дора. ҳама ҳамуро тоқа кардагӣ. Вастокҷон ина бо мегӯмад. гуфтам амора шав мебинам. ҳамаш агар дар як папка кунӣ дымбадым мерава ку дар плейлист кунӣ. вайо ҳамаш тоқа якш дар боло, якш дар поём хел дымбадым мондагӣ. Ман гуфтам ман ира агар шав бинам, ҳамун шав ай ки мондагӣ буд. рости гап последний ай Бобоҷон ки Ҳоҷи Мирзо вайш мондагӣ буд. бо гуфтамаш ки ҳозир
чия агар ай тамом шав гуфтам ҳозир айтра ҳамун шав мемонам ай бобоҷонам мондам рости гапам хом бурда нигоҳ кардам ай тоқа гуфтам ки айра хай саҳар менам ба номи аллоҳ бо қасам мехӯрам ки ҳар якташа лайк мондам дар поини комментариш нависондам ки додарҷон ина ман мисол чиёта мондам ина видеота бо да охири видео охиронаш нависондам ки додарҷон ина видео охирита мондам тамом шид агар ҳамин кора накардам ҳамун одам оз ямҷада буга ки апа ту рута сиёҳ мекунӣ не ки ҳамун худаш дидагӣ нест ҳамин чиёша ҳамун комментариёша ҳамун видеоша дидагӣ нест ҳамун комментариё нависондагӣ мара ҳамин инсон дидагӣ нест ҳарчи гуфтеста ки ман надидам ман неста ё ки ин ба фикрам хиёлш ки яка ман дар плейлисти худам ба ёро сахранид мекунам ҳар шаб мемонам додарҷон марам худам мисол чӣ дорам ту сухан кардӣ ман мондам ай духтарома ман мемонам ай худ ман мемонам бо ягон каси гап мегӯяд бо аюрам мемонам ин ҷои хафагӣ нест додарҷон ҳамин гапа биё темара бикшем ака дига ҳамин ай сари эфира ҳамин тема рафтеста дӯстон канал шартуз мега дӯстон тв плейлист мемонам имшаб рисёб мега инаи занак аи дӯстона мемонда имшаб салом ғарибон ман ҳозир метавонам аз ютуб гирифта мепардом туро фаҳмо ман просто фикр кардам ки шумо добавид плейлист кардем барои ҳамин ман плейлистҳоро хабар гирифтам плейлистҳоро хабар гирифтӣ майли комментариёта хабар нагирифтӣ додарҷон лайкҳоро надидӣ лайкҳои мондагӣ мара надидӣ суханои нависондагӣ мара надидӣ ҳар як видеоитида ман сухан кардагӣ лайк мондагӣ нависондагим додарҷон инаи лайк инаи лайк инаи қалайк инаи қалайк не ки ту ҳамор ягонча нигоҳ кардагӣ неста ман ира боварӣ дорум гарантид метам даже додарҷон валлоҳ чиба хеле мекунем шарте ки ҳамин апашкара ғам тием дӯстон тем мега гуфти закияҷон шарту сӯзи брат дӯстон мега дӯстон ман модар мардакора реклама намекунам каналам ба шавҳарам ҷанг мекунам ман аз шумо миннатдор рисум мега чӣ мегирен мепартоен мада чӣ мегирен мепартоен мада апаҷон рисум не намонде плейлист агар дар кортон бошам ман мемонам ман блогер нестам апаҷон дӯстон тебе мега мешавад созем ай худат пурсем додарам шартуз мега дӯстон плейлист мемонам ҳатман рисум мега канали бахтовари ҷум читиришиди кирти кувуд куя кувуд пувуд биген ман ина плейлисти тавозуна мондам дуруст ай канали худаш мемонам ман дар худам намекунам плейлист и кори хуб нест ютуб оста ут мекуна ина дидӣ ба худо ман ба худо бо даваи худам чӣ кардам мондам хай не даваи худам неам плейлистоша просто гирифтам мондам ай телефоном мондам мисол ман намешавад ки ай телефони худам худ мамонам ку соат наметия аку сухан кард ман мондам ба лайк пайкш ҳамаи чиш қати хай нависонам фаҳмам бифаҳмам мада дига худованд будона дига ба дига ачоту чо додан дар кор нест апаҷон рисм ҳама 100% реклама дар кор нест ман миннатдорам апаҷон ай шумо ҳамин дина шав да эфири ки будак да ҳамин эфири худам ба фикрам мафтона дорум мафтона питереку ҳамун сухан кард ки плейлистҳои кира бимонам ман баъд даст бардоштам гуфтам ай мара ба фикрам рисумам гуфт ки ай мара инака ҳамун мон намон ки мо айвай миннатдорим ҳамин рӯз ман миллион бор ҳамун занака раҳматбо гуфтам уда мада фарқш нест мон намонд ӯ чизе кард накард худованд худаш медона ман ҳамонро 2 бор 3 бор раҳматбо гуфтам раҳмат хоҳарҷон барои дастгирит барои чӣ ки гапи мара дар замин намондӣ плейлист мондӣ агар не ман плейлистҳоро ростига ман намефаҳмам ина эфир ҳар рӯз шав эфир мекунам плейлистҳома ҳар шав мемонам ҳамун соати ҳар рӯз якҷоя мешавам ман намедонам ки мақсад дар плейлист чанд мета эфир чанд мета намефаҳмам ростига якҷоя мешаванд не ки ман ҳамун миннатдорӣ худма баён кардам ки хоҳарҷон ман аз замин то осмон миннатдорам ки гапи мара нашикастӣ сухани мара дар замин намондӣ бале гуфтӣ апаҷон ман шуморо мемонам инамиш басай барои мара ассалом апаҷон сози тенҷи муҳаммад ва алайкум ассалом алҳамдулилло мо созем худо ба шукр худат сози саломатиёт хубай додарак япаш айбари боло бигзар рисум марам сабшества кадам ку шартуз мега алҳамдулилло соз раҳмат шартуз мега дӯстон тв мега пай рисум бо монам сабшества
ҳамин кӯдакҳои мара хоб бурд чӣ буд дар гӯшашон телефон. Шаҳри тузам дар вақташ мондагим вақташ мондагим ин рӯзҳо мегузарад. Шаҳри туз мега адмига бояд читарай бо як бор гӯен чӣ адмига бо як читарай бо як бор гӯен чӣ мегӯй ба худо бахтовар чун хеле менависӣ намефаҳмам гапота додарҷон. Раҳмат апаҷон зинда бошӣ. Шаҳртуз мегӯяд касера соаташ 3500 шида бошад биген ман плейлист мемонам ки тез шава. Кошки хоҳарҷон дар зубонат садқа ки аймом қашава анде плейлист намона ҳами кошки ба ҳамун соата биравем. Худоҷон омин. Мемонам ки тез шава барое ки поёни баъд боша қини баъд мешава. Хай додаром хоҳаром апаи ширинам мара ду рӯз намебине агар эфири апам мусбет кунам гирён монам. Раҳмат хоҳарҷон ина трамбо фурӯмӯш кардам. Инами занак мега ки телефонам мемонам рафтан мегирам. Ман фақат ҳами хоҳарам раҳмат мегӯм миннатдорум хоҳарҷон. худованд умраки фарзандота дуроз кина худакта дуроз кина қатӣ шаҳварат қуша пират кина ки инами сухан омада мегӯӣ ҳамун кора барои ман мекунӣ. ман миннатдорум аз замин то осмон. ҳамашда дидум апаҷон просто ман хеле плейлистша нав фаҳмидам. ман фикр кардам ки фақат дабави плейлист мешавад халос тамом темаро куштем. гап нест додарҷон гап нест. шит читуриш бо итуриши читуриши бо итуриши критикавучи апаҷон васток аймара монен ҳами охири моҳ 1000 шавад. ва шаҳртуз мега апай адмика чанд соат дорен ҳозир оз ма як рӯз 600 чанд шидаги ман хел шидагим додарҷон. иншолло ҳамаш мешавад. аз ризқу рӯзӣ зависит мена не бале ҷуни ширин. алҳамдулиллоҳ дурусту ҳақ гуфти хувари апаш русим омин. шаҳртуз чанд соат дорӣ дӯстон тв мега салом алейкум олимҷон. ва алейкум ассалом. хуш омадӣ додарҷон. ай бари боло сози саломатиёт хубай ина калити додам бигзарай бари боло. кӯя бор ҳамун кӯдакома бинам аз хонаворо гиҷудан хован ё чикор кадан. созет хубед апам алҳамдулиллоҳ созем худат соз саломатиёт хубай коракот нағзам муҳаммад эҷе. ман ҳозир дар даву дигар эфир дар видеотон лайк мондум буратан да ҳамин видеои ман як лайк ва комент монд. ғарибон мега дӯстон қарздор намеша ай шумо дӯстон қарздор намеша ай шумо рису мега ман ягон кас дигар дастгирӣ намекунам фақат аиса ман админка плейлист мекунам админка соатош пур мекунам баъд аз ютуб мебурам мера. додарҷон зинда бошӣ. ин ҳами сухан барои ман басай додараки апаш раҳмат барои сухани беҳтар. ана ин сухан хеле сухано кунӣ ба худо додарҷон ба ҳурматат мекунам. бовар кунӣ хеле сухано ба мегӯ кидачи қаҳр мекунам. 700 соат дорум нав. шаҳртуз меган нағз худо ба шукр беҳтарин додарҷон. худованд ҳамавақт созу бардаму сарбаланд бошӣ. салом боря ва алейкум ассалом боря додарҷон. хушомадӣ саломат қабул ай бари боло. калитат бутам натам ё ки бекалит мешинӣ. худои меҳрубон. раҳмат барои ҳаматон барои дастгиритон миннатдорум. бо силкотон боло рафта хонаворо ҳама силкоҳо боло рафтиане силкоҳои хонавора бинӣ. дар силкоҳотон садқа бугум. садқаи силкоҳотон садқаи қадамотон садқаи ними дӯстакҳои азизу гиромӣ. сақак дугарамам силкоҳотона ут накунаме. васток бирафтӣ чӣ дига сухан нанавистӣ гиҷо шидӣ.
خیر خوشم نکردیم قطید. دونیف خدا دروازه چی تو دونیو خدا دروازه ای. بله دروازیم. نام اساسی کیداچیه. نام اساسیم کیداچیم. یا سخنی خشم نسی با همون کیداچی. غریبان کم شیدگیم کو ولیم جون میگم. من دونیو خدا دروازیم. من دونیو خدا دروازیم. ای دروازم. ای دروازی جونمه آرامی جونمه بیا به پیش منم. اپا ما نایستگی خونه در دودارم صدقه گجوده نایستونده غریبان کم شدگیم که اینا بکد ما بچی نایستونده غریبان سیلکمون شوم ترانی بشه نایستگی بچی نایستوندگی. پس پورتما گم کردم یا رکلام کنید سویاچه پرتم تونه دگجا گم کردی انس سلام به همه و علیکم با سلام انسی جون که جده سلام باشی اپا ادمین که خوندم بالا را که تمام با چی نیستندگی نمیرم توی خورم چی نیستندگی. شیرین سخنی را ای شما یاد گرفتستم اپاش نباشد در حیاتم یگون کس صدقه و جون ایترین نمیگم. ما دروازه فقط سقه گرم سقه خوارم سقه بیورک میم خیلی گپ میزنیم. در مترو لوبلینا اولیم جون میگه اپاش گپای بالوما و در خوارم صدقه که جوده نیسوندی در گپای بالوت صدقه کوبه اپا جانی خندم اولی یگان رسمی پیتزای شور بیوم میکشم کانال تونه تیما مینم این چی صورت کانال تونه چشمم نمیبینه. زنده باشی. گپ نیست خواهر جان گپ نیست. میندار رحمت الله خواهر جان مورم این چنین در خدمتیم خواهر جان با یگان چی کشیدی سخن که بهترین سخن کردی خواهر جان یگان خدمت شید با های بگو انشالله که میکنم فقط که به چی باشه به چی جلب مالب در خدمت خواهر جان. اولیم جان نمیروی من در پرتو من رکلام میکنم. اینا رکلام اینه کی میکده اینا من فقط مادران رو دوست میدارم ایرم رکلام میکده دودر جان اولیم جان باریا شما هم شوین. ای بخدامون ای کوی دروازی سقه بیارکم دیدی همه را کلی دادم با همشهری ما کلی ندم ما ای همه جور ای رزوه بابام رزوه چی بود رزوه کرگوات زینگروخ کنیشنا بیجالب کنه گپ نیست خوی ما لبوی سخن خواهرجان در زمین موندگیم نموندم که خب حاضر ایما واتساپ داشته باشین می نویسم تون. اولیم جا میگه اینه که مکده اگر در پیتر گم کرده باشین من گفتم میدیم غریبان میگه انس نشناختم بنده که یکم بار اومده یا که کمی نام تا در جای فهمیدگی من است. سقه چیه پا؟ سقه یکی صدقه چون سقه بیارک صدقه دادرکم صدقه خوارکم کی در وزیست که گپ زنه اینه می جای اینه بار در گرمانیایی تو بله جو بله در گرمانیم خیشو گیتلر ما دانیم جا پاقویم گیتلره ما در مسکو گم کردم مکم. اولیم جون میگه اولیم جون 180 دوست شدم با زنگولش و کامنتش دوستی شما رو انتظارم خراسان تیوی میگه انس 01 بشه براتن غریبان میگه گپ نیست همش هسته ایمو واتساپ تلگرام و اینستاگرام و فیسبوک دارم من فقط مادران رو دوست میدارم میگه ما رجبالی 97 خیلی هر کی باشید یکم بار با فکرم
یکی اون پیش می اومدی نمیدونم رجب علی، رحمان علی، هر کسی باشید و در جان اپش خوش آمدی. قدم های همتون بالای دیده، همتون خوش آمدین عزیزان دین. من بیاری بهادرم ای سقط کردم، نه با بر وقتی نمیگوی بیاری بهادر. بهادر میواد دهنش کندگی خواه است نه. سیرکه پرتو میشم کم. علیم جان میگم علیم جان نویس مییابیم انشالله. یک کشما نویسان نویس که من یک برم همون کودکم بینم که خانوارا خوابشون برده است بر. که چرا نخوندم سیلکاتون رو دلیت کنین. سلامت باشی اپهد میگه زنده باشید و در جان خوش آمدین. گریزه پوکا نیست ادمین. گریزه پوکا نیست ادمین. نفهمدم گریزه پوکا نیست ادمین. اکه ها چی حال دارین؟ علیم جان میگه بشین برادرو کو من فقط مادرها را دوست میدارم میگه بشوین میلش اپا خای میره که رسیم برفتی چی کانالی ما کانالی شو ام اس برومد کو کم خیلی من رفتم سلامت باشی اپاد میگه زنده باشی تو در جان رحمت برای اشتراکت مینت دارم خیلی خوبکو خوش خوبای رحمانی شبای خوش تو در جان رحمت برای دستگیرید. انس من با شما دوست شدم دوستی شما رو انتظارم خراسان تیوی میگه انس تو در جان اینجا باشی دیا دستگیریش که ببره میلی بره خوره رسیم سیلکه پرتویه دولیم جان میگه تیوی 95 انس میگه شیدم یعنی شما رفتید اپا همه خب کرد
ҳама хаб рафтан. Не, ҳама рост мегӯй. охи кӯдакома хоб бурда будам, вора ҷобаҷо кардам. Апа кадоми силкаша уд намекуна, калита бигӣ. мегӯям хед кунам. ака чӣ хел мешавад додарҷон, хафа мешавам. Ба як салом алек нагирифтагӣ хафа шидан. Дидӣ оқа гап хабар шид. бо ман калитои ёро бигирам даволашон хафа мешавам. барои аммо хай бо худам уд мекунам. хай ман рафтам хоб бирам ба пага кор мерам. апаша дуо кардам. бо мегум кун бачаки гувочам касалай ба худовна имрӯз набуромад вай дар интернет, дар эфир наёмад. намедонам очаша чӣ гап шид нашид ки наёмад дар эфир. дар ҳаққи очаю яке ту дар ёдум задӣ, гуфтавдӣ дуо кун, дар ҳаққи ту дуо кардам. ба худо бовар кунӣ накунӣ. хай худованд худаш медонад. дуои моро худованд иншолло мустаҷоб мегардонад, барое ки ғариб ҳастем. шумоам додаракот дар ҳаққи мо дуо кунед. худованд ба сари баланд ба пеши падару модармона бар багардем, ба пеши ёру дӯстову хешу таборомона. шумоам ҳамчунин. чандта кӯдак дорем? апас сета. худо ба шукр, ҳазор бор шукрона 3 фарзанд дорам. ҳар сиш духтаранд. калитошона бигирин, набошад соат кам метавад. калитошона ман медонӣ эфир тамом шуда ҳамаша хеле ҷамъбаст мегирам ки ба худовар додарҷон. калитошона ман баъди эфира эфира тамом мешавад ку ба медорам майхром ҳамаша снимат мекунам мегирам. дина рости гап нагирифта будам, ёдам биромада буд. бароям имрӯз ҳама ба калид омадам. раҳмати калон апаҷонам читуришид бо ҳаматон кирти кӯву доре. ҳаматон хушомадед мегӯям. худованд ҳаматона ба сари баланд ба назди падару модар, ҳаматона блогерои оливу номӣ куна. худованд ҳаматона ба инсофу ба эмону ба тавфиқ куна. хоксору ҳамавақт меҳрубон бошед нисбати ҳама, на ин ки падару модар, ёру дӯстову апаву хоҳаро, нисбати ҳама меҳрубон бошед. и чӣ туриши дига. апа халқи моро бо сухани ширин намефаҳманд. ба ширин рост мегӯй. ба худо ба ширин гуфтан дар кунес мегӯям. хеле гизала гап занӣ мегӯям. омади биё тез сағираи бари боло бигзар. мефорад бишина, мефорад лишни гап назан бубуроям. хеле кадан дар корашона. рост мегӯ додарҷон. бисёр шудам. хеле ба худо сухан ба меҳрубонӣ гап мезанӣ. дар болот сувор мешавам. ман рафтам дарвоз рафтам. тиришид тага бисмилла гуфта мехезам. яке мошин мебирам. иншолло сағира мошина буридӣ бо фуку чих наша дар раҳ па бибинӣ нашносӣ бигӯи япа я вақту дами эфир мебурд, эфирша мебурд. бо мошиндор шидӣ фуку чих нашава. хоксор бошам аввал. берин ален гипфел ис ру ален гипфет шпур
Spurs do. Bes چی گفتی؟ über allen Gipfel ist Ruhe im allen Wipfel Spurs do. درست دیگه هم گپ تنفنده با فکرم میخواهی sprichst du نویسندگی sprichst du اک نمیدم چی گفتگی که چی با چی زبون گپ میزنی یا که چی sprichst du را فهمیدم اما خیرون چی تا دیگه روش نفهمیدم درست دیگه ich spreche Deutsch, Russisch, ne, ich spreche Russisch, Tadschikisch und bisschen Deutsch. پاشکه بخشی پگه در اومدن نمیتونم فکر کنم پگه کنکورسم دودر جان زنده باشی رحمت الله ما یگون گپ نگفتیم دودر جان من میندارم من میگم که من هیچ وقت کسی خفه نمیشم یگون کس خفه نمیشم با من میگم که کسانی که کار میکنن کودک معده دارن با خدا من خیلی انسان من کسی خفه نمیشه نمی سخن گفتی با خدا من زمین تو آسمان زنده چه قدری ما را میدونی همین سخن گفتی که من مثال چی کردن نمیتونم من چند خرسان میشم این خرسان شدم گپ نیست در جون خداوند پروردگار اولش که براری کار تا بوده ماشینه ببری پدر و مادر تا پیش همه حج روان کنی با مراد و مقصدت برسید و در جون امین این همیش بنام خدا همیشه با همی دعا را میکنیم ایمنای برای پدر و مادرت که حج روان کنی اپا خواهر و برادر یک دستگیری کنین همین ویدیو ما بیستی بیا یاس کوچایو ویدیوی چه دو در جون راستی گپ من نمیدونم شما ده هستم نیستم نه که اگر حوزی من نمیتونم ای افیرم برای که افیرم چی بیفتنش قیم میشه تا ایسوسو میدرم میکنم میدرم میبرم برای ما میگم اگر قینه نغلطه اگر نشیده باشی مده بدرم مرا دستگیری کن من بعد کانال میدرم هم ویدیو تا تماشا میکنم هم کامنت لایک زنگولاش میمونم میبرم اگر امیده روزی باشی دو در جون رویاتون ندیدم چقدر بشناسم با اوی میبینی با میشناسی تاول ماشینه بگی انشالله دو جان میشوه انشالله خداوند شما را صاحب ماشین کنه پدر مادرتون اندی ما را سوار نکنه شوخی میکنم دو جان 41 لایک اپا جان 41 بدم که دو جان من میخواستی دیدم 41 بدم 45 بگو آقا 42 بگو خوش آمده خیلی دو جان یا 20 از کوچایو ها مرا تور سهنه میفهمم خراسان دیگه شما آلمانی میدونین اپا بله یکان او قدرم نمیدونم با همون چینی میدونم کم باشه خیلی میدونم بابای من نمیس بودم و خدا خونواری بابا این نمیس بوده که عاقبت بخیر آمین رحمت ها آمین دو در جان علم جانم آمین گفته بیستی بیا شدم برا لایک زنگوله و کامنت شخطی شما هم شوین سلام غریبان میگه نه سلام غریبان شده اتون دو در جان بیستی بیا شما هم دستگیریش کنین اینترنت شما چوت میچسبد ایمان دو در جان نمیدونم بخدا ایمان وای فای سوز اینم تلفن همش کار میکنم افیر میکنم خدا بگیرش میچسبه فقط یا ایمان با فکرم یا شما راستیگه بیشه نمیدونم من شوخی کردم خیلی من رفتم چطوری شد باید تریشید من رفتم انشالله باشی میبرم امین انشالله دو در جان این امیدیو بس امیده پایان شب سیاه سفیده میگه نیت یک نیمی دولت انشالله که خداوند به امراد و مقصد میرسن ماشینم که نگرفتی خدا اولش که بگیرینه که پدر و مادر تا حتما دو در جان حج روان که این بهترین چی میشه همون را رایی کده گویا که تو ماشین سواری دو در جان نکی دعا میکنیم که خداوند هم ماشین بگیری هم پدر و مادر را حج برود آوازتون
овозотто намешунавам рафтаним науместай. хай нара бишухи. нара бишин саҳари мерай мошин қадими. Апа зан мегирам чи намонде бихонам додарҷон. зан мегири мегӯ олмонӣ қаб поздравитит кунам додарҷон. шприх када поздравитит кунам. Ман иншолло роӣ мекунам. ҳо гап нест додарҷон. беҳтарин ба худо додарҷон. агар ҳами кора кунӣ беҳиштай худат мекунӣ додар япаш. кошки морам ҳамин мурода кунем падару модармон. хай падарам дар қайди ҳаёт нест, модарма равон кунам. нарам зиндагие ки пеш мебарам. зиндагиро бо ту. ага кор рафтан дар кора ки ҳамқа бефара шидам. майли додарҷон бира хорам. ҳамрӯзи 3 соат шава хай мекушамаш. худо ба шукр рози 10 минути дига монда. ҳозир кором сус шидагиян. хунукӣ шидай ба фикрам барои амо. дамгир кам мега. олимҷон мега. олимҷон шумо узбек, тоҷик, гиҷон? бахтовар рӯ тасафед кунам ки эълон кардам забони немисӣ тоҷикӣ руд сафед ку кай мешаву забони тоҷикӣ. мардума забони тоҷикӣ, олмонӣ, немисӣ, қирғизӣ. тоҷикам беҳтарин додарҷон. пага эфир мекунем. ман ҳар рӯз додарҷон эфир дорам. ҳар рӯз соат ҷамъ карда дар кор. чӣ хел эфир кунем? ягон программа дорӣ додарҷон? ту маро бигава чӣ хели программа дорӣ?
من مثلا من چی میکنم موبیزن لیوی قطعی میکنم دیگه پروگرام رو راستیش نمیفهمم. من کلوبیگی گپ زدن نمیتونم. اپاخی گپ نیست دودر جان. لبای خیلی ما توجیکی من کلوبیام با فکرم توجیکی گپ میزنم کو دودر جان. میدان اخته دودر جان چه خیلی میفرد گپ زدم گین فرد نمیسی گپ زدم. یک پروگرام سنکی زقتی کو آن وای ندارم. ما از می نویسم نامشه. ما چقدر میکنم. این پروگرام قدیما میکنم. اوز نیست. ما با گپ زدیستم. اوز کشتم مخینه به تلفنم زرید نداشت. زرید موندمش. در خونه ما همه نمیسی را میدونن. من نمیدونم. بودی چخیل نمیسی را میدونن. داگی جان زندگی میکنه که نمیسی را میدونن. من در گرمانی هم نمیدونم کو. اوزو تا نیست شده پا. اوزو را کشتم. تشکر پا. گپ نیست دودر جان. ما همه وقت در خدمت این دودر جان مرحمت اینا. گفتی گپا چی ما بخیلی همتون افیر کنید. همتون خداوند با قلوی بلند من یک مثل یک کسی دیگه نه. همتون به همه ارزو برسین که ساعتاتون بود شوه. مهنت میکنین قضاب میکشین پدپیچکاتون بود شوه. با مراد و مقصد برسین. همه یوتیوب میخره. شما هم اینچونین یک چی پیش بروین یک چی مثلا کم بودیتون بود کنین. آمین. تشکر با آمین. آمین دودر جان. تلفن ها که جدا باشن.
ҳамон германияда камера кунед просмотри зур мегира. чихела магазиноро ё ки чира ма дорум магазини пагазино бугӯ. Масалан ягон шаҳри дига мерам сёмка мекунам. Магазино харид кунӣ, яка магазино да яфта 2 бор 3 бор меравӣ, бисёр одам мега нишонтӣ мекунам. Рости гап намекунам. редка мекунам магазин пагазин рафтана сёмка кардана, мисол харида. як шаҳри дига меҳмонӣ рафта будам. Инами тобистони мои чӣ буд, июл буд. Ба худо ҳамон ҷои кияку ки тлераку ҳамон ҷоро ҳама рафта сёмка карда будам. Ай меҳмонӣ омадам, гуфтам вай мекунам. Мепартом ҷое ки мисол одаморо чӣ хел азоб медодай, да подвало чӣ коршон мекардай, ҳамон ҷоро сёмка кардам. Овардам як рӯз як видеои дига скачад чӣ кардам. Як видео дига кардам. Пирши гуфтам медорам ай чи тоза мекунам. Медорам тоза мекунам, ҳамаро ай видеои нав удалӣ чид, ҳама удалӣ чид. ҳам қагани видеои зур чӣ карда будам, ҷои кира гитлера, ҷои одаморо чӣ хел чӣ мекардай, азоб медодай, чӣ хел мекиштай. тоба кардам худо. Худо. ҳо дорам гугл фото, ҳаму ҷамъ ҳамаш удалӣ чида. Намедонам ман ки ҷо ҳамун чӣ дар омадагим ба фикрам ҷои ҳамун вай дар омадаги ҳамаша удалит кардагим. Ай гугл суратҳои даврои пеш гирифтаги ҳама, видеои пеш кардаги ҳама ай уҷам удалит чидан, ай вайам удалит чидан. Рости гап нафаҳмидам. Кардинкаша ҳамин қакофтам, наёфтам. Ба худо телефонро чапу рост кардам, наёфтам. Апа шумо да хобои хуш эҳтиёт кунед. Раҳмат, зинда бошед додарҷон. Как раз мара мӯзи киштанӣ будам. Раҳмати Аллоҳ, додарҷон зинда бошед. Марҳамат луген дастгирӣ мешава иншоалло. Олимҷон, ба фикрам ки ман шумо да шидагӣ нестам. Агар медиромадӣ да видео якум комент намудӣ, ба ду канал медиромадам, дастгирӣ мекардам. Агар мехостед
марам дастгирӣ мекардӣ, иншалло шуморо ман дастгирӣ мекардам. Агар мехостӣ, неки намехостӣ, хай ихтиёр дод. Марам саҳар кор мерам. майли додарҷон барори кор шумода шабои хушу хобои раҳмонӣ. худованд нигоҳбон раҳмат барои дастгирӣ, барои лайкат. майли шабои хуш додарҷон. Марам мекушам эфира.